Дар ин ҳисоб китоб. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Чӣ хелай? Созе, бародарони қандам, тенҷи нағзе. Акам ҳам эфир меём, гирим, ҳамҷа мешинам, бародаро. Кокияш шонам биёр, сармашона кунам. Гирифти шумо? 40 ҳазор. Чил. Мӯи сарам ба гашта нашиде, саградоро. Инҷаам тозаш кунам, ҳамин экран маки. Ассалому алайкум, дӯстон, озӣ. Ана, хушрӯ шидам. Эч хеле, эй, салому алайкум. Чӣ бо диққат? Туман, туман. Диққат, диққат, бачаҳои Рязан. Бародарони тиллои ман. Алейкум салом ва раҳмати худо. Сари кал дуна дуна дига сари кал наге. Бачаҳо, ин ҳа мӯи сар гаштаи сода, ҳис кардаи сода. Ина хай калапоиш меном. Ина калапои. Бо чӣ гапай? Ина сара калапоишум накардам. Ана ки бо баровараш меном. А. Ина. Мӯи сар гаштаи сода, бовар каде ака? Ҳей, дӯстони азиз, эй, дӯстони азиз, хеле хуб аст. Илтимос, дар рӯи экран дубор бизанед, лайк шавад. То ҳами як падар дар худи шаҳри Рязан мондагӣ ҳаст. Ба суханони падар, яъне қарор дорад дар кадом общежитие, ки дар уҷа тоҷикиҳо набудиянд. Ҳолаш бад буда, кадом бачаҳое овардиянд, фуромӯш кардиянд. Номери причёскара бугӯ, ҳоҷӣ. Номери причёскара намедонам. А, 985, 904 604 85 70, 904 604 85 70. Ака, умра кай билет дорен срочно? Ахири моҳ, ахири моҳ ҳаҷи умра, ҳаҷи умра ахири моҳ. Ака, депортация дорум, мешава отмена карда? Ҳамун юристора занг бизани, юристои рекламаш мекунам. Акай Бобоҷон, меган колияра ҷанг гирифтан ростай? Акай Бобоҷон, рост рост буген. Бале, мутаассифона, колия таҷик дар чия, дар ҷангай. Бале, ҳозираша дар ҳолати омодабошӣ, яъне дар ҳолати машқай. Лично қати худам дар связай, гап мезанем, бародаро. Ақли одам намегирам, мӯи сар буромад, ҳоли бом меброя. Мӯи сар меброя, бародаро. Ин охи нама причёска карасим, ҳамин калимина ёд доште ё надоште? Оли сабр кине, оли 2 моҳи дига баъд мӯи сара мебини. Оли чизе меге бигӣ, чизе меге бигӣ. Чанд сум, ака, бифаҳмонед, чия чанд сум? Салом, бобоҷон, саломатӣ хуба? Алҳамдулилло, меҳрубон. Бародаро, ай шаҳри Рязан ягон бародар боша, илтимос, ман ҳами, алейкум салом, хози тенҷа камиралӣ, дар Телеграм ссылкама партофтам, илтимос, бидроe. Кал мӯҳ бироварди? О, мӯҳ бировардам, оли хушрӯ мешам. Чӣ придумать кардӣ? Муҳсин теҷе. Худо насиб, саломат бошед. Оталара ки ҷо кардӣ? Оталаш чиай? Ма ай Рязан. Чӣ гапай, ака? Чи, Анасҷон, хоҳиш мекунам, дар ҳамин эфири мон бидрои, рувото маҳкам кунӣ ва ҳамин видеои охируна бине. Як падара партофтагиам, ҳолаш хеле бад аст. Дар ҳамун синни солаш 58, 60, намедонам. Бачаҳо овардиам, фандиш кардем, ростай, дурӯғай. Ҳамаи рақамоша мондам, бири хабар сумуш напартоe, бири аввал хабар бигири аз ҳолаш, бибинед чӣ гапай, сароҳай. Хуб, илтимос. Салом аз соди тағо, мӯи сар зур шида, иншаалло. Некрӯз шодӣ, бобоҷон. Ай куҷоҳи ғармӣ? Ман ай ҷигари ғарм, ай ҷигари Тоҷикистон. Ман аз ноҳияи Рашт, ҷамоати Нусратулло Махсум. Акаҷон, мӯи сар муборак шава, родной, саломат боше. Ика мута шона накун, Эсем Шарипов монтаж мекунам. Эсем Шарип шери нарай. Дига бобоҷон кал нагин, бобоҷони прическа бигин. Кам ака ки гамуда ба прическа, 2 моҳи дига сабрам ти. Салому алейкум, акай бобоҷон. Мӯи сар айчи посадка кадан? Бале. Ака, чанд сум да мӯи сар мечаспонанд? Ин ҳами тариму полный кал бошӣ, бародаро, 140 000. Ҳозираш акция рафта истай, дӯстон, 100 000, 120 000. Тағо тағал нест, шери нарай. Саломат боше. Ака, умра рафтаниям чанд сомон фаҳмон, илтимос. Ҳозир ҳаҷи умра дар рамазонӣ дорем. Ҳаҷи умра пешаи рамазонӣ дорем, 1200 доллар, 1400 доллар ба хӯрок ва бехӯрок. Ва ҳастай ҳаҷи умра дар рамазон, 15 рӯзи аввалаш 1350 доллар, 15 рӯзи ахираш 1650 доллар, як моҳаи пураш 1900 доллар, бародар. Не, не, ҷун, бизане ба ҳазар. Шумо задам бигиред, ман дар эфир қачақчақ кунам. Ака Бобоҷон, Коля қати гап мезана? Бале, гап задем, навбанам қати Коля гап задем. Коля сароматиш созай, тенҷай. Ман намехоҳам Коляра бирорам, дар ҷа гап занам, суратоша мунум, хай бикапом. Яъне нигаҳ кунед, ки вай як одами известный ай. Ҳар гоҳте мо видеош мекунем, тарафи мақомотҳои рус внимание шу ба вай сахт мешаванд, яъне хатар барои ҷони вай зиёдтар зиёдтар мешавад. Ман аз ҳамаи блогерҳо, аз ҳамаи бародарое, ки дар ҳамин сайтҳои иҷтимоӣ ҳастанд, суратҳоеш ки мондиян ё видеое кардиян, илтимос, удалить чон кунед, накунед нисбати ҳамон бародар. Рафтай ҷанг, Аллоҳ мушкилишо осон куна, сабрш дия, амрша дуруст куна, соҳ саломат бар бигарда ба пеши фарзандоша. Илтимос, хоҳиш мекунем, нисбатш накунед, суратҳоша удалить кунед, бародаро, илтимос. Ҳам дина бобои лангари як гапи хуб гуфт, ҳамин меброрум, мегӯ, ҳамин аз ҳамин номи кулли ҳамаша ҳақорашаб мекунам. Ҳамин вақте одам дар ҳолати нуки сӯзан аст, дар ҳолати марг зиндагӣ, бояд дар темаш дигар гап назанӣ, бародаро. Баъзе чизое ки ёро дар экран гуфта намешавад. Суна, ака, иқа мебарояд, кам мешавад мӯи сари шуморо. Дар оянда дар бора мӯи сар маълумот битег, ака. Иншаалло, омин, омин. Ассалому алайкум, ака. Алайкум салом ва раҳматулло. Салом, прическа. Алайкум салом, бобоҷони прическа. Бале. Бародаро, ко ягон ҳами ссылка и эфира дар телеграму партофтагиам, бародаро. Бобоҷон 88 бизанед, 2600 подписчик дорум. Ба фирм будроин ҳамиҷа сайдини чеҷа қабул кунем, чақчақ кунем. Ягон ай тарафи Риязан боша, илтимос, ҳамон падара бирой кӯмак кунед. Ҳиҷома ҳаст? Бале, бале, Одил Музаффар, бале, ҳиҷома кор кардаста. Баъзур биен. Ҳозир мо ҳамин хубии ҳиҷомаи мо ҳамие, ки ҳар касе ҳиҷома омадаиста, номша нависта шудем. Аллоҳ агар номаш биғалта, дар ҳолати қуръакашӣ номаш ва номери телефонаш ҳаҷ мерава, иншаалло, ҳаҷи фарзӣ, иншаалло. Маълумот бити, ака, дар бораи мӯи сарат. Мӯи сара, бародаро, аз тарафи паси сар мечинанд, дар ҷоҳои кал мечаспонанд. Нарх навошу ай 70 000 сар мешавад то 140 000. Сар дард намекунад? Не, сар пар дард намекунад, сар тамоман дард намекунад. Ҳар кадомет ки ҳиҷома кардагӣ, ҳам қадари ҳиҷома дард намеояд. Фирдавс Маҳмадов, бародарам, инҷа 100 нафар ду боран дар рӯи экран бизан, лайк шав, бисёртар бидорем, бачаҳо. Яке аз тарафи ҳам Риязан ягон нафар ҳасте, ки меравам, падара кӯмак мекунад. Бобоҷон, мераем мӯи сарчаспонӣ ё тамом? Мӯи сарчаспонӣ не, ман фақат реклама мекунам, мана часпондам, тамом. Бобо, бугӯ Колияра реклама накунанд. Ман хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, Колияра реклама накунӣ. Блогеро, илтимос, аз рӯи суратҳои Колияра сер накунӣ, аҳли байтуна, илтимос, накунӣ, хайб нақапе. Ӯ мардак дар ҳолати марг зиндагӣ аст. Ҳозираша ку дар ҳолати омода боша, яъне машқ карда истодааст, тамрин карда истода, бояд бираванд. Илтимос, накунӣ, ҳолша бад накунӣ, илтимос, сад илтимос. Бобоҷон, бобои қанд мегам, мара ваъда дод, ҳаҷи умра мебарам, ростай? Бале, ман ваъдаш додагӣ бобои қанда, иншоаллоҳ, мебарамаш. Ҳозир ҳамун касалӣ бошад. Давида буда мерад. Месавза, ака, ёки места? Не месавза, оли 2 моҳ баъд дига ҷа полный ғавс мешава, бародар. Оли сабр кине, нишонту метим. Я вақто кал будам, эфир хати диде, ина чоқи хеле хушрӯ шидам. Оли бо хушрӯта мешам, иншалло. Оли дандун мечаспонам. Ҳеч кор, ҳеч коре худаш нафаҳмидем. Не, чӣ хеле, бобоҷон, ин Муҳаммадҷони красавчик, хайр, кунчаи голубой ҳаст, ту кунчаи зарядӣ. Муҳаммадҷон ака, мево апаю кампирҷон бошад. Исмоилов чи Ислом Собиров, садқаи номут шавӣ. 2 моҳ баъд дига, иншоалло, баъд биро, баъд амта чақчақ кунем. Яке ягон хеш тавори хушрӯ дорӣ, мегиримаш. Красавчик, язна базеб, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Хуй бихоҳем ҷа, биё, хафату накунам, бародаро, манам хафа кара метунам. На самом деле красавчик, саломат бошӣ, бародар. Красавчик шиди, суми ай суми мардум хӯрданам. Студия Сумая рангам хуруз чи мо кино бехуруз даҷа чикор мени бихӯр. Ака, Южный ворота кай миёй? Иншалло, ма ҳамуҷоам тез тез, машаалло, Худо нигаҳбон бошад. Бобоҷон, брат, ягон аврати нест, занг кунем. Оха, Ҳошим, зан айдирни интернет наков. Салом, сози, брат? Алҳамдулилла, бобош. Прическа Титанику, бале, бале, прическа шона, шона гаштаснем, шона. Зинда бошӣ, брат, саломат бошӣ. Ай пушти одам мегиранд, мӯи сар мечаспонанд, ай паси мӯй, аз паси тарафи сар мегиранд, даи боло мечаспонанд, бародаро. Акаҷон, ягон як гап зан, Аллоҳ аз шумо розӣ бошад. Акаҷон, як гап зан, аз Аллоҳ аз шумо. Ма чӣ гап зан, бародарҷон? Ҳамиҷам як писари хоксор ва фақир. Акаҷон, Аллоҳ аз шумо. Салом, бобоҷон. Прекрас волос, бале. О, чокар бобош, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, салому алейкум. Алейкум салом. 1200. Дела эфир начаспида? Не, не, эфир хушрӯ. Ад ҷои? То. Бош, бошум. бош. Бояд. Бобоҷон. Бародаро, сода? Ама хуб. Чикор кай? Ҳечи, мардум ҳамҷа навиша навиш доранд. Беҳтарин. Ҳамун сума мепартои, намепартои? Ҳа? Мепардоам. 5000 ман эти қарздорум. Чанд қа? 5000 ман эти қарздорум, рӯзм бутӣ. Ами наход ки барои як кори калон ту мара 5000 бутӣ. Шеринари. Байхеле намешавад. Буд мекунем, ам мега шери нари, байхеле намешавад. Ба шери нари кам сер намешавад. Хеле гап нест. Шерои нар соден, шерои нар не поён даҳанд. Бародаро, лайкоту набзанед, ҷа кори серьёз не, ба худо, серьёзный кор. И кал бояд мара як нормальный сум бита, и кал. Ёдим фанк эсай. Бозам як кирша шумо розиен, ман як сири амир ҳаминҷа фош кунам. А? Бародаро, эста. Овози хушрӯ, овози хушрӯ. Ё, давай, куч хеле кунем. Ҳалш менем, дӯстам, аки дами эфир, дами эфир рӯзм бутӣ. Дами эфир рӯзм бутӣ. Ай чочак мерай, ай ман намерай. Барам ха биёем, кора ба хубӣ, ба тинҷӣ ҳал кунем. Биё, шарманда накуне якдигартон. Не, шарманда намекунем, бародаро, мо ҳеч ки. Э, бародаро, шарманда нест, э, ҷои шармандагиш нест, э, бародаро. И одам, э, одам ҳарча бояд бита, тамом, ягон гап нест. Иҷа серьёзный тема ҳай. Кай ман қарздор ҳастӣ ё нестӣ? Қарздорам, дӯстам, қарздор. Метиҳами сума ё наметӣ? Чи, чи? Чин Алейкум салом. фоидаста, эй? Эй, Лабай. акай буҷон. Лабай. Шашлик қабырғам форидеста. Биё, дӯстам, мебаромад, биё, ин ҳамиҷа мебарам, биё. Ак ба ҳамун баъд расчёт мегӯшавад. Хай, шояд ба ҳамун расчёт ҳамун сума бигирем да. Худо пак, хеле гап нест, ин хел намешавад. Биё. Хел намешавад. Хеле шашлики қабырға тарин намак мезананд ку хесу. Биё, намакш мезанам, бо болош айта шурӯъ мекунам, биё. Биё ку, як суҳбат кунем, чӣ кунем? Ҳо, бачо, ки ака Каромҷон созиам, номрото да ҳамиҷа бинавис, да ҳамин поён ин ҳами номрота бинавис. Чӣ менависем, ҷавоб наметӣ, успеть накардастам, бародар, бахшиши зиёд. Хуб, ҳамира чӣ хел маслиҳат кунем, е бача? Як туғрӣ мекунем, ҳамин як ҳамиҷа ҳам муроҷиат ба ҳамин блогеро, ки қайрӯи ҳамин колия хайб нақапанд, мунано бача дар машқ аёз қачима гап задам. Колиямон колияра ҳамин блогеро шунондан, шунонданаш оли бо мекушанаш ҳамуҷа, оли дида бесенда, оли мегӯянд, ки беси известный лицо будастай, ира уҷа бурда будастанд, бо ягон шуримуриш мекунанд бечорара. Дар вақт чӣ гуфтум, ки э бародаро, ҳамин кора накунен, видео накунен, ки бировардаш намешавад. Задан киндик сина, ки э мешаваш, мешаваш. Барамха темаи коля закрыть. Ин ҳамин чизе ки буд, ман гуфтум, оли бо дальше ш ҳамухера як барамха ин тема закрыть. Ҳамин темаи мара чӣ хеле кунем? Биё, бирем, қарға намехӯри, қабырға? Қабырғам форидаест, ая тари сурак боша. Ромиш ҳам карта, ромиш, ромиш мегӯям, як карта, карта та бигӯям, сумта перевод кунам, инҷа рӯзум бути ки. Шерои нар, шумо дам ҳаст айҷа, чӯи пули парво накун. Чикан, акай Кароматулло сози, ҳамҷа номрота навис. Сумора куҷо кардем? Суми кира? Сафар Назар. Э, гутмара бугу, чӣ хеле кунем ин масъалара? Тенҷа. Ба пенҷ гуфтан намешавад. Алҳамдулилло, ки як ҷо рафтестам, 25 километр ишода, дар 25 километр тамоми гап ман иншолло буд мекунам. Бекор, бекор мондам. Биё, бародар, кор рав зада Москва. Гӯши тавхона. Шаҳри Канск мерем, бародар Оли. Саломат бошӣ, судья Сумая. Этаға. Гапа нагиртон, фатима гап зад. Э бародаро, ҳамаш мара гӯш кестанд айҷа. Кор кунам, э бародар, ҳамин мардак мана да як кор қапида, дега 5000 бути, ҳам барои 5000 питай додаям. 5000 намешавад. Чӣ ба 5000 гуфтеса? Ту дурӯғ гуфтеса мара. Ман дар ҷо гуфтам 5000. 5000. Панҷа камон гуфти, панҷа камон надоштам. Хай, ӯ чиғод, ҳамун момент буд, гуфтам панҷа. Ҳоли панҷа қати кори ту намешавад. Не, бародарам, ман суме доштам, ҳами суме ҳамия намедодам. Да як коре мана қабидагӣ, яки кор. Паноҳи Худо, гап нест, акай Кароматло. Акай Кароматло, сӯзи хубе. Э, як як договор кунем, ҳозир дар тарафи Внуковаям как раз. Ҳамуҷа дуромадам ку, ҳамуҷа дуромадам ку хонада. Ӯ бародар, бародара ту мешиносӣ, ӯ бародара ту мешиносӣ, бародара дар хонаш дуромадан. Бачаҳои худмон. Хона шав дуромадан, зано ки хонаша ҷиқидан, шав дуромадан, заданаш, корчара гирифтан, газа гирён кардан, корчара ҷӯш кардан, дар танаш ҷиқидан. Короче, бо як ду кори дигаш накард, як ду кори дигаш кардан, як издевательство иш накардан, бовар кун. Сабаб чӣ будай? Ана ҳичи, 2,5 миллионша гирифтан, бирафтан. Мешиносашу, ягон зацепка ҳаст? Намешиносашон, намешиносашон. Ман пага бояд видео буброям. Пага ман видеоша мебурам, агар ҳам бачаҳо ма наёрам ку, ҳозир участковой оместай, СБ оместай, пеш оместан, ки биё заявление бинависон, фаҳмидӣ? Бале. Оместай, ки биё заявление бинависон, заявление нанависондестай. Мегӯ, чӣ ба наменависонӣ? Мега, хай, мега, шояд, мега, фарзанд дошта бошанд, мега, падар дошта бошанд, модар доранд, бо дилшон ба ҳаво сӯхтестай. Гуфтам, хай, хай, гуфтам. Чӣ дилат месӯзад? Гу, чӯ буран дафшу кунад падаранд, нахота тоҷики хитай такунӣ. Ҳозир тура гуфтанш, ки биё заявление бинависон, заявление бинависон, ки чтобы гуфта чӣ нашавада, мо айдин бишпишем. Ана ҷура, ҳозир ҳами так кашида бурдесанаш. Ҳозир пага видеош мебурам, бовар и гарени бачаи зурайдаи бачара ма асад мешиносумаш, беҳтарин бародаре, алҳамдулилло. Ай Муминободай, хато ай Муминободай, ай Муминободай, масъул накам, беҳтарин бародар айда, бовар кун, ҳами хелиш кардия. Бо медонӣ, хелӣ кардан, риш мондан, ришои чи хеле фаршиви риш мондан, тари чи вай мондан, дуромадан. Алайкум салом ва раҳматулло, бародаро. Мӯи сари ман 140 000 аст, хочид, бародароне ки сум наспоридам, ба хотири реклама нагирифтам. Масъалаи забори дидан бигирем. Салим Раҷабов, Аллоҳ ҳидоят кунад. Чӣ мегӯ, ҳамин масъала ка чӣ мегӯй ту? Не, бирор шу, бирор шу, ҳами бирор шу, ки яд тач бифаҳманд. Хелио бисёранд, бисёранд аку. Ба худо, бо оли бо куе бо як бо бала граница гузаштагианда охи. Қаври мардашу меёнем. Айҷо медонистиян, ки 2 миллион дорай? Мисол мегем, айҷо медонистан, 2 миллион дорай? Барои чӣ именно пеш ҳами омадиян? Чо издеваться кардан? 400 та коргар дорад. А и бригади ягон чия, посредника ё бригадира чия? Бригадира 400 та коргар дорад. Як бор покушение ш ка будан, як бор ка буданаш, мақсад сумпум шад, сумпум наёфтан да, натонистан гирифта. Иншалло, иншалло дадик мехӯра, иншалло дадик мехӯра. Ҳеҷ маҳал ҳам чизи бад ба ахир намера, иншалло. Оҳиста оҳиста ҳамаш мебура, ҳеҷ чи ташвиш нашед. Аллоҳ сабр. О, бародаро, тоҷики чор нафар ромад. Ассалому алайкум, бобоҷон. Занаки дузд ёфт не, занаки дузда то ҳолиам неёфтем, бародаро. Аз се-чор сурати навай бо оли суратҳоша мепартоем. Оли суратҳои занаки дузда бо мепартоем айсар. Связи та айму соза. Хорошо, сума чӣ хеле кинем? Оли ҳам суми 2 миллионара бигӣ. Эй, қория, чӣ ваъда додӣ? Қори мегӯяд, се ваъдам додай ку. Кадом қорира? Эшони қория ҷин мехонад ку дар ҷои мо. Эшони қория ҳечи ваъда надод. Эшони қория гуфтам, ки қати бобоҷон гуфтам, нахез, ки гуфтам, баракатат гум мешавад. Ина дидӣ, ҳамиқа ваъдаш чӣ буд? Мега, дар дигар чиз буд, мега, дар экран хай намегӯд. Агар видеора монда. Введите камера на паузу. Масъалаи каршеринг, масъалаи каршеринг бигам, каршеринг чия, занг зане, аму юристҳо раве, ба он ҷо суҳбат кунем. Ассалому алайкум, масъалаи ҳиҷома куҷо равем, чи масалан? Каршеринг чи? Каршеринг ҳай накунан, бугу. Каршеринг ҳай накунан. Э, гуфтаи содем, ки бо ҳай менай. Имшаб то саҳара хоб намекунам. Иҷа навистай, сайф, имшаб то саҳара хоб намекунам. Намефаҳмам. Дер мерас ё дури оле? Ки? Худо чанд тез меё, мера, агар дер биё, бирам хона. А, не, ман мерам, меомодем. Ман тарафи Внуково дай. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ. Бобоҷон, батл дорӣ чӣ? Ҳамаи эфирот қати лангария ё прикол дорем, гаптон дигар ҷода бизанед. Майлиш, тамом, тамом, бародаро, тамом, гап мо дигар ҷода мезанем. Бародари азиз, шаҳри Рязан, агар ягон мо ака гуфтем, мардум бисёртар шава, як падар дар қати урусову узбеко зиндагӣ дорад, ҳадме фандш карай овардаш, ман намедонам. Ман дар ин видео охирону мондагишам, илтимос, видеоро бибине, шояд ягон хеш тавори, ягон кас, як падари 60-сола, 70-сола ба фикрам, илтимос дорад, ки мана роҳӣ кине, мақсад ҳаминҷа бигирем. Бачаҳои Рязан, ман номроша мондам, сумуш напартои, аввал бире бибине, аниқ куне, дақиқ куне, баъд иншоалло кӯмак куне. Агар ки нашава, баъд муроҷиат кунем, мо кӯмакш мекунем. Барои чӣ ман мегӯям, ҳар шаҳре ки ҳастай, мо муроҷиат мекунем, аввал бисанҷам. Барои баъзеш мошенник мебурояд, баъзеш дар ҳақиқатан чӣ мегӯянд, ниёзманд ҳастанд. Адресош ҳамун зангшон зане, мегӯяд дар ҷой. Бачаҳорам дидиян, ҳамун хати суҳбатам кардиян. Илтимос, бачаҳои тарафи Рязан, ҳамин видео охируна бини, як падар ҳастай. Салому алайкум, брат, ки аст ин ака? И ака кия? Лангари, лангари. Бобоҷон, қанд чӣ ба гиря кард? Бобо, қанд чӣ ба гиря кард, намедонам. Муҳаммад Юсуф Абдулло, ин ҳами як безебӣ кор, ки шахсҳое душном мекунанд, ки номҳои исломӣ доранд, ё Муҳаммадай, ё Абдуллоа, ё Ислома, ё Исмоила, инам хелиян. Аллоҳ ҳидоятон кунад. Бобоҷон, ҷои уколо сар чанд рӯз созишид? Эм як рӯз мегзара, бародаро, дар намекунад, мӯи сар оли мебирояд, гарантия қати, бародаро, ба дили пур бире. Ӯ одам ки ҳастай, намедонам, бародари азиз. Алайкум салом ва раҳматуллоҳ, алайкум салом. Сармӯ бироварде? Бале, бале. Ман дашном накардам, не ки ба факт гуфтаистам. Муҳаммад Юсуф, мардаки дарни эфир будро суҳбат кунем, мардаки дарни эфир будро суҳбат кунем, агар мусалмон бошед. Аллоҳ лаънат кина ҳаромхӯра ва туҳматша. Бобоҷон, сози ширин аст, саломат бошӣ. Боз Худо шуморо кор чикор хор кунад. Барои чӣ, Муҳаммад Юсуф? Аллоҳ ҳидоят кунад. Ҳозир гуфтем, чия гуфтам? Суннатулло Абдуллоев, як кофеем ки, бачаҷон, битӣ. Бале, ҳиҷомаму кор кардастудай. Манам як визитка бити, номрому 937 733 93 93, ҳам дар шаҳри Санкт Петербург, ҳам дар Москва. Бародаро, ба ҳамин рақамҳо занг зане, раве. Дар Санкт Петербург торговый центр Народный, дар иҷа боша метрои Люблино. Ина рақамон, бародаро, скриншот кне, биё, ба дили пур. Инаи хел ё калон калон, ё инаи тараф метрои Люблино, Краснодар 66, корпус 2. Бобоҷон, сози шер, алҳамдулиллоҳ, сози тенди. Салом алейкум, брат, аз номи бачаҳакои Чортуд. Алейкум салом. Ту гуфтӣ, ки ман эфир намекунам, чӣ кун? Чӣ гуфтаи суди, нафаҳмидам. Аму ака акора гап занам. Суннатулло Абдулла, аму як акора гап занем. Бобоҷон, Шариф, шери шериф на, саломат бош. Нигаҳ кун, бародаро, кадмет гап доре, ҳамин ссылкаи эфира ман дар телеграмом партофтагиам, дар телеграмом бидуре, Бобоҷон 88 бизане, 2600 подписчик, дар ссылка бизане, бидуре. Салом, шукр, алҳамдулилло, боз ҳама хуб. Москва чанд сума, акаҷон? Дар Москва чӣ чанд сума, нафаҳмидам. Раҳмат, додарҷон. Шакар надора? Чикор менӣ? Не, ужин накардам, оли мо ужин накардем, бародаро. Ҳиҷомат. Бобоҷон, мӯи сар муборак шавад, саломат бошед. Салом алейкум, соди, алҳамдулиллоҳ. Аллоҳ ҳидоят кунад, Аллоҳ ҳидоят кунад. Ҳиҷома биёй, бародаро, ҳар рӯза кор кардаста, ҳар рӯз кор карда истодем. Ҳозир касе мея, номаша нависта истодем, ҳаҷш рӯй мекунем, иншааллоҳ. Номаш ғалта бобоҷон ранги мега, бобоҷон ранги маймушта. Аллоҳ, колям машқ кадесте ҳозир мегам. Бале, бародаро, ҳамин хоҳиш мекунам, ба тамоми блогерро бирасонед, бародарое ки сайтҳои иҷтимоӣ, ҳам масъалаи колияра бикшед, масъалаи темаи колияра. Ҳамун аввале ки гуфтем, илтимос кардем, ки масъалаи ҳамин колияра бикше, боз мегум, бикшед темаи колияра. Ҳамин шумо мори аппарат мегира, эфир мекунед. Туй чӣ бой, аз худо битарс. Манам чира ҳамун як ютубам ти, бобоҷон, барои ҳамин мардум бирасон. Ҳамин бобои қанд душном накунанд бобора. Аллоҳ ҳидоят кунад мардум, тоба кардам. Ҳоҷи Мирзоро мемони, ҳақорат менам, президента мемони, ҳақорат менам, муллову маълиму любой кас ҳақорат мекунад. Аллоҳ лаънат кунад дизда ва ҳамаша. Бобоҷон, аҳамият не, ҳама насиб. Мо рӯзи 31-ум выходной ем, чор нафар меоем ҳиҷома. Ака Абдулло, биё, хизмат даем. Бобоҷон, мана касалӣ дорум, пул дар кор. Азиз, мана як ютубам мезанам. Салом, бародар, мӯи сар баланд шидаест, бахши, мӯи сар баланд мешавад, бародаро. Бале, уҷа гаштаест ода ина маги туҳои як ютубам бахши. Тоҷ такси, хуш омадед. Ассалому алайкум. Бобой канда чико кара, да ҳақорат карезуд. Хаб колиди. Заводи чи намедонам, я видео обращение мекунам бо. Салому алайкум, бародаро, сози хубе, саломатиёт хубай. Ҳоли боби қанда я заводить кардагим, бо пага видео мена. Каналаш холӣ намонам, мегум да. Рӯз мубати бечора. Э, акай бобоҷон. Ҷон. Ҳозир як Чо кардӣ? Ҳеч нем ҷоштем. Ҳозир як азан задам, мега ки хай, вай амғули падар тай. Гуфтам, мега чӯ навоёра видео намени, ина я видео намени. Гуфтам, охи ҳамин бобои қам барои чӣ видео кардааст ҳавая? Гуфт, барои хайр. Ана гуфтам, унам барои хайр, значит, видеош кардам. Ҳей, мурда яхан. Бачаҳо, бачаҳои азиз, кадмет ки ҳами зардову пешонӣ меша, ку гаймарид меган, гоймарид меган. Ҳами бародари азиз чӣ кор мекуна? Мерава, ҳаму гаймари то зардовои ҳамҷа то тоза мена, баъд алафи гиёҳӣ бире ҳамуҷа. Морам ҳуй кардем, оли сар накардем дурусттар, духтирму тиёр нест, хондай судай. Ба ҳам хотир ҳозираша бире пеш, ҳами арзунак бикуна, ту ки да ман қиматай. Ман 18 ҳазорш мекунам. Ба ҳам хотир, бародаро, бире. Ҳиҷома, бародаро, фитобочка, душ, массаж, ҳамаш бо иншаллоҳ номту навишта мешавад. 8 даман. Инаи пеши бародар да кадом метрои ту? Метро Беломорский. Метро Беломорский, бире пеши и. О, бародаро, дар метро ҳами Беломорский. Ферали, агар видео кардӣ, ман просто намефурам суратҳошо бимонам. Аз мардум хоҳиш ки, илтимос ки, ҳамин блогеро ки ман ҳамин пештарак ба колия гап задам, суратҳои ҳамая намонанд, илтимос. Ҳамон мардак хеле маҷбур шид, ки уҷа рафт. Ҳозир машқ кардаест, бояд диринта бирава. Илтимос кард, ки ҳамин намонанд суратҳоша, ки вақте внимание бисёр шид, хатар дар ҷони вай зиёд мешавад. Ҳамчун журналист, ҳамчун блогер, Аллоҳ шоҳид, ки ҳоли ӯ мардак хеле сахтай. Ӯ мардак лично қати ман дар связь ай. Бародаро, ҳар як сӯе ки ёра дар рӯи экран гуфта намешавад. Блогеро хоҳиш мекунам, хайб нақапе. Касед монде, суратҳошо удалить кине, илтимос. Рӯз мубити, аз барои худо. Ҳамн лангари пештарак туғрӣ гуфта буд, дар ҳамуҷа видео кардан, шунунданаш, видео мекунанд, мекушанаш. Ҳам таре ки силтавхона раисар шунундан. Ҳозир ава гуфтагим ку, ҳамуҷа ҳамун видео гуфтам, ки мақсад ки ҳамара бояд чишм нигаҳ кунӣ. Ба ин рӯзо 20-та 30-та бародарои тоҷик хима гражданиро бурдесиям ҳамуҷаро. Гаймарид нархш чандай дар ту навиша истодиян? 7000 рубл, бародари азиз, 7000. 7000 даи, даи 7000, дама 9000 меша. Пока ҳамҷа бире. Абдулло, Аллоҳ лаънат кина, мегум, дизда. Вақт туҳматша, ай масҷид чай фарқ надор, ай чи Абдулло Қори Абдулваҳоб кият чақа нашада иҷа. Уҷа чизое ки ақли ту намегира, барзагов, марди ранг ин биро гап зан, доказать ка, лаънати. Биё, бас, гум ша иҷа. Се нагум озӣ. Э, аҳамият натиҳам, қадарта комментар ҳақорат кардам, ки сар моз вайрона мегум, ки дига ҳами ҳақиқат агар мазам, дига мошенникӣ кунам, гардам. Ина, ина. Ина номрои мо барои лечение гайморит. Че? Саломат. Мӯи сар, бародаро, мӯи сар меброяд 100%. Оли 2 моҳ баъд га шурӯъ мешавам, бародаро, ғавста мешава. Ҳиҷома 2500 рубл. О, ба худо, як чи дига кал нестам, дига кал гуфтам, бигири ку, ягон кас ҳаста кал, кал кияй? Кал вуҷуд надорад иҷо. Не, ҷои дармандиш намемона, бародаро, дар намекунад. Ҳамин ҳиҷома кардаги зури зур як рӯзда ҳамаш соз мешавад, бародаро. Причёска хушрӯ, мӯи сар 100%-ай. Мирзо Кабутов ба ҳазур, ба дили пур. Аз номи Бобоҷон гуфтана фуромӯш накунед, ба худо, ки скидкатон намекунанд, я вам гарантирую. Чиро? Мегум, ки ки ҳиҷома кардем дар шаҳри Санкт Петербург 140 000, 100 000 кардааст айнума, дар Москва 20 000 скидка мекунанд. Ҳамин риша чӣ хеле кунам, ака Бобоҷон? Риша бира бичаспон, риш ҳед мекунанд, ки дам мегирӣ. Бира ришта бичаспон. Бира ришта. О, ба худо, як мечина, мечинанаш як намуд красавчик меша. Чанд ҳазор шид мӯи сар? Ай 70 000 то 140 000. Шояд инами хакет калай 10 000-та мегирам, 20 000-та мегирам. Мақсад, риш чанд сум, ака Бобоҷон? Арзун ай риш. Риш арзун ай. Без документ қабул мекунанд, любой чиз, фарқ надорад. Дар эфирам, дар эфир. Номерои доктор мӯи сар абте. Ҳамин канали мо будуре, Оғузмед ҳаст. Ман чанд ҷо мӯи сар мондагиам, суратош ҳастанд. 904 604 85 70. Ман дар Москва часпондум мӯи сара. Ию, Бобоҷон красавчик дига. Аллоҳу акбар. Дар Москва дар кадом точкаша метро? Ҳоҷи, мо ягон нагуфтам, мара ҳақорат накунед. Не, не, ту чӣ бош, шери нари, ҳечи нагуфтам. Лечение гайморит дар метро Амурская, ҳиҷома дар метро Лубино. Нигаҳ ки, бародар, дар чием, бародарои азиз, мо метрои Лубино даем. Масъалаи ҳаҷи умран 915 442 16 73. Ахири моҳ ҳам ҳастай, 15 май, боз скидка рафтаестай. Ака, ранги шанкар шиди. Ол не, иншоалло, ранги Шорухан меши. Алейкум салом ва раҳматулло. Хуҷанд ба пеш, ҳамаи Тоҷикистон ба пеш. Суми масҷид ку? Суми масҷид сари қабрат гум шамҷа. Ғамхори тоҷикон Бобоҷон ашуда, саломат бошед. Москва ҳаҷ рафтан чанд сум? 1200 доллар, 1400 доллар, бародаро. Бобоҷон мегӯянд, дар ислом уболай мӯйчаспонӣ не, бародар. Агар дар ҳолати убол аст, ин ҳамиҷаи чи нест, ҳамон ҳолата пур мекунӣ. Яъне ки ҷоҳое ки калшидагӣ, беморӣ рехта ба сабабоби гуногун мереза, уҷа барқарор кунӣ аз худ ба худ иҷозат. Ман Ҳоҷи Мирзо партам. Салому алейкум, ака Бобоҷон, зинда бошед. Бобоҷон медиа, саломат бошед. Фархор ба пеш, Фархор ба пеш. Шанкар 88 бигениша дигар. Суми масҷид ку, мулло шайтон? Халид, аз барои худо дур ша, ба худо, ки 2 моҳ баъд дига красавчик мешам, бимри, язна намешам. Бас кне, ба худо, ай бай. Бач мӯ буроварде зуд. Бале, бале, ака, ҳамин номерои дастита чихел биёвем, ака? Ина номерои дастум, ина ҳозир занг зан, чақчақ кунем. Ина ҳозир занг зан: 937 733 93. Чоркӯҳ ба пеш. Як бор Сангтуда бигӯ. Сангтуда ба пеш. Ҳам номро номро тароз бихаб, наоборот бихаб. Охи, ина. Наоборот намешавад, оғи, ман эфир битарам. Аҳа, правильно, правильно, правильно. Ина, ина. 937 733 93 93. Тамоми Тоҷикистон ба пеш, Кӯлобҷон ба пеш, Ғармҷон ба пеш, Богиҷон, Ваҳдат ба пеш, тамоми миллатпарастӣ накунем, мо тоҷикем, эй! Як бор бобоҷон, ба худо қасам, ту аҳамият натӣ, дига гарини аҳамият чун наметем. Ина 927 687 40 00. Чени гаймарид, марҳамат кунед, бародарои азиз. Ҳисор намеги. Э, ман тамоми Тоҷикистон мегӯм, Ҳисор уси беста. Ай, медуни, Тоҷикистон чанд қа шаҳрҳо дора? Ака бобоҷон, худмат фери нари. Бо ту ҳастем, ака, Аллоҳ меҳрубон нигаҳбон. Алиҷон Самиев, саломат бошӣ. Ака бобоҷон, Раҷаб ба пеш бугӯ, Раҷаб ки Раҷаб ба пеш, бобоҷон, бу кардам, одами ҷазир набошад, дар боло бизанӣ. Бобоҷон, мӯи сара муборак шавад, саломат бошӣ. Успеть накардаистем, бародаро азиз. Илтимос, ҳамиҷа 500 нафара. Биёй, хел менем. Биёй, хел мекунем ҳозир. Ҳамиҷа агар ки ҳозир як бозӣ ҳалол мегзаронем. Ҳамин бозӣ агар бигзара, якта гаймари ту бепул мекунӣ, якта ҳиҷома мон. Биё. Чӣ кунем, бародаро, чӣ ин ҳами касе биге, ин ҳами ҷавоз мегзаронемш. Бародари қан ҳоҷӣ, яъне бобоҷон, вай яке бисмиллоҳ шудаги туҳмат гуноҳ аст, аз зино бадтар аст. Бале, зино аз зино бадтар. Да ҳаст, ака, ҷавоб дар шаҳри Санкт Петербург ҳаст, бале, бародаро. Бобоҷон, калидор чӣ, калидор чӣ шид, калидори чӣ? Кал ба пеш, кал дига нест. Биё, чӣ бозия? Хелеш кунем ҳамия, ки ҳами ба бародаро коммент шоу. Ҳамид, аз барои худо бире, илтимос, бачаҳо, ҳаминҷа чақчақи дӯстона дорем. Кадмин мардаки, биро, ай пеш гап занем, биё офиси ман гап зан, марде ё ки намефора, инҷа биро гап зан. Охи, чӣ дар кор гапи зиёд мезанем? Биё, як бозӣ хуб мегзаронем, дӯстам, як бозие мегзаронем, ки мардакӣ боша, ки ҳами честный боша. Рафтем. Чӣ бозия ку, ҳола аввал бугӯ. Қурған ба пеш нагуфтем, қурған ба пеш, дандон мон, ака, иншоалло, дандон мемонам, ака. Успеть накардесем комментарио. Лечение гаймарит чанд сима? Лечение гаймарит 7000 ай. 7000 рубл, бародари азиз. Яҳё бугӯ, Яҳё ки Масчоҳ ба пеш. Э, тамоми Тоҷикистон ба пеш, бародаро. Ҳозир ҳаминҷа 500 нафарем. Илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанем. Мо ака як бозӣ хуб мегзаронем ҳаминҷа. Як кас соҳиби пул мешава ҳозир ё ки соҳиби Қуръон мешава. Ин ҳаминҷа Қуръонат рой менама, бача, Қуръон ё ки ҳиҷома меёй. Санкт Петербург ред сахт даст документора. Ҳамин кора намебинем, агар ҳал накунӣ, ма чората бинам, ҳал меша. Лангари рӯзм бити, илтимос, лангари рӯзм бити, бача. Ай бе, э, конкурс накарастем, Қуръон тии, ҳамин конкурс, ай худо ҳидоят кунад. Чӣ бозӣ, бародаро? Ҳозир ҳаминҷа медуроин, ҳамин комментара бисмиллаҳ меге. Хуб, ҳозир сар мекунем. Илтимос, ҳаминҷа ду бор бизане, лайк шава. Ҳозир нигаҳ кунед, ҳар нафаре ки ин ҳаминҷа комментара менесози, вақте номаш ғалтид, дурмад, номаш ғалтид, аз барои худо ин ҳаминҷа бига, дарав адресоша, як Қуръоншро менем ё ҳиҷома меоя. Ин аки баъд бо Шерали чизе бимона. Фақат ду бор лайк бизане, ки лайк бисёр шава. Чикор менем ҳозир, ака? Нигаҳ кунед, ҳозир ҳаминҷа ҳозир лайк мешава. Хуб, 500 та лайк мекунем, ду бор мезанем, лайк мешава. Лайк бисёр шид, хуб, ҳамин кора бибинем, мебинем, мебинем, дӯстам, харобе. Нигаҳ кун, ҳозир ҳаминҷа 500 лайк мешава. Баъд ҳаминҷа бисмиллоҳ ё ки ё Аллоҳ ё ки Тоҷикистон ба пеш ё ягон чиз менависанд. Ҳамин бисмиллаҳ фи сабилиллоҳ даст ман мебарам, ҳамин дар нум рӯи кадме ғалтид, намехел, фақат шумо мепӯшам, ғалтид. Инҷа бародаро бисёранд, нигаҳ мекунанд. Аз ҳаминҷа ё ки як Қуръон шӯӣ мекунам аз тарафи ман, ё меояд дар ҳаминҷа любой маҳал ягон каса рой мена, худаш меояд, ҳиҷомаш мекунам бепул. Ай тарафи чӣ чизе шава, ҳама одама мешава. Ана, нигаҳ кун. Хуб. Ту мемонӣ, манам ҳамон хел. Ё ҳиҷома, ё Қуръон. Бале. Кадме ки дар Тоҷикистон ай сум ша ҳамиҷа роӣ мекунем. Суми ҳиҷома ша ҳиҷома ҳаст, роӣ мебара ҳиҷомаи бепулат кунанд. Кадме дар Тоҷикистон лечение гайморит дар Тоҷикистон Не бародар, дар экран ду бор бизан, ага амай чӣ шава? Лайк бисёр шава, одам бисёр шава. Ду бор бизан ки вақте нумат ғалти лайк назада бошӣ, мо саволат метим бача. Ва ҳеҷгоҳ беча. Ҳамин ду бор бизан лайк мешава. Рафтем. Ин айҷа мо пул зарабатова накардастем бародаро. Просто аки мехоҳам ки адресҳои ҳиҷома метро Люблино бародаро ва метро ки ҷои шумо ай шумо чандан ба кадмеш қариб боша. Як не бародари азиз, акай бобоҷонам ҳиҷома дора, морам ҳиҷома дорем. Метро Беломорский дамоем, акай дар метро Лубино ай. Биё бисмилла рафтем. 20 бор не, 20 бор не, ҳамин ду бор бизан лайк мешава. Қаро бе бо одамои нозада бизананд. Ҳозир ҳаминҷа 500 та лайк шава сар менем бисмилла бачаҳо. Ҳей Аллоҳ хайртон тия. Успен накардаем ба худ комментария бихонам бародаро. Ба пеш ака Абдулло салом. Бобоҷон Салом, салом, салом. Алейкум ассалом. Салом алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Алейкум салом. Бародаро илтимос ҳоли лайк бисёр шава. 10 минут битем, дар 10 минут 500 лайк мешава мегӯ. Агар ҳаракат кунад чӣ агар ҳаракат хейтери ҳақорат карда инак сар любой та подарка мера валлоҳи қасам ҳам фи сабилиллоҳ мера подарка. Инак телефон далаб далаб шудааст. Не, ду бор бизанам, ҷа чор, ду бор бизанам лайк мешава. Любой кас мера Қуръон, ҳамҷа Қуръон пеш пеша мегирам роид менам. Медава, медава, медава. О. Риша меброй, мӯи сара меброй, бале ина шуна мондагӣ шуна кардасем. Инҳа. Мо орзу дорум Қуръонда. Лайло хуб, хуб. Ин ҳозир иншоаллоҳ мардум нав 99 та лайк шид охир. Ака коро хуб ҳаст? Коро хубам, бале, бале ина. Қуръон тоҷикӣ, Қуръони тоҷикӣ ҳам дорум. Ками аммо одаме номаш ғалтид, Қуръони арабӣ мегӯяд, тоҷикӣ мегӯяд, любой шароиш мекунам. Любой шароиш мекунам. Ай Хуҷанд ҳаст ми? Бисмиллоҳ. Ла илаҳа иллаллоҳ. Алло. Намедонам, ё намехоҳанд. Ёро ҳамаша ҳиҷома кунанд ку. Иншоаллоҳ оли меоям бачаҳо биёед. Бародарое ки дар Москва метро Беломорский лечение Вай гайморит. бисёрш намедонам, бисёрш намедонам чӣ хел лайк бизанед. Ду бор бизан лайк мешава. Тарафи Беломорский, Беломорский бира Люблино, Люблино биё. Ҳоли баъзе инсонҳо мегӯянд ин конкурентҳоро бин. Мо конкурент нестем, алҳамдулиллоҳ, мо риқси мо аз ҷониби ҳаракат кунем. Салом аз номи чӣ буд? Бачаҳои клуб. Алейкум салом бачаҳои клуб шероина. Хуб. Ин Шерали такси кор мекард ҳозир, омада ҳозир ҳиҷома мекард, дар ҳиҷома зода истода. Салом алейкум дар Москва дар ами клиника ту реклама кардагӣ 52 рӯз шид то 25 рӯза соз будум, рехт ҳамаш жда дорем, баъди чанд рӯз сар мекунад баромадана. Хуб, масъалаи мӯи сара вақте мечаспонанд 10-12 рӯз баъд бо мереза, баъд ососа бурмадана сар мекунад. Сабур боша иншаллоҳ, вай меброя беташвиш, бачаҳо меброя. Ин мардум ба ҷои бисёр шаванд кам шиданд, чӣ шид? Ягон бозӣ интереси монда шуда кор. Интерес, ай Қуръон дигар интерес чизи хуб мешава? Ҳиҷома биё, ҳиҷома биё мегӯям. Ҳа? Хеле ки систан мардуми хидму мегум дар бора. Тағо ва пеш. Жӯрабек, саломат бош. Ина қуръонои беҳтарин. Қуръонои ба таҷвидам, бародарам. Саломат бошӣ, Жӯрабек. Одам кам. Толиб Ибрагимов. Ҳоли 2 моҳ баъд як хушрӯшам, баъд занг бизан, иншоалло. Ба ягон фикр мекунем, ба хеш тавор мешем. Ай 300 нафар хел 500 лайк мешава. Мега чӣ хелай? Мега чӣ хелай 300 одам 500 лайк мешава. Боз 500 кас буд. Ба ҷои лайк бизанед кам шуд лайк, ай лайкҳо шумо наоборот шудагия. Қор мо лайк 300 кун. Бора кӯш кунӣ. Дамо часп. Ай мора мечаспа, ҳуй мешава, намедонам. Не, не, мақсад комментария вообще дамон набровардеста. Не, дамон бурмадаест, ҳам нависа содиам. Дар Санкт Петербург кадом метро, ака, ҷавоб тиен. Ҳиҷома биген, ами рақамо занг зани, ҳамаша меёве, ҳамаша меёве. 937 733 93 93. Акай Бобоҷон, хафа наша, дар навистагиём я шӯхӣ кардем. 100% ай, бародарҷон. Аллоҳ ҳамаи моро ҳидоят кунад. Акаҷон, бепул кунид ҳиҷома. Жӯрабек, биё, ҳозир ҳозир инамҷа номи касе биғалта. Бисмиллаҳ, бародаро. Ҳиҷома чанд рубл? Фитобочка, душ, массаж, ҳама хизматрасонӣ 2500 рубл, бо номнавис мешавад, рақами телефон. Иншоалло, як каса ҳаҷи фарзӣ роҳӣ мекунем дар ҳолате ки дар қуръакашӣ номаш биёяд, курси бошам я. Бародар Бобоҷон, реклама хариданиём аз худат як номерота тамос гирем. Ман ба хотири Худо дастгирӣ хуб мекунам. Машварат ТВ инҳа, бародарам, 93 93 корхонаам занг бизан, суҳбат кунем. Барои занҳо ҳаста ҳиҷома? Бале, барои занҳорам дорем, барои мардҳорам. Апай Лайло, ҳами як хид ина бе лайк, бе ҳичи биё ҳам корхонаи ман, якта Қуръон биги, бира. Ман сарам кал нест дига, кадам калера ҳақорат мекунӣ, бикунӣ. Як аз дар ғами мӯи сар, як аз дар ғами риш. Рақамҳои мо 937 733 93 93. Анис, саломат бошӣ. Мӯи Салому алейкум, бобоҷон. Я 2 сол а Ютуб дур шав, ёд кунем. Чӣ гапай, дар ҳамаи ҷо ҳастӣ? Охи ман дар ҳамин канали худам ҳеҷ ҷо нарафтам. Инҷо ма конкурс шида, мо конкурс накардай содем, бародаро. Биё, биё, Жӯрабек, биё, бародар, пагав. Инаҳа рақамҳоро ҳозир нишон метиҳад, занг зани. Инаҳа 927 687 40 00. Лечение гайморит, ҳиҷома, метро Беломорский, ҳаракат кунед, иншалло. Мӯи сара 140 000, 120 000, 70 000. Ман дар реклама шумо дидам, ҳаҷравиро реклама мекардем. Бале, ҳаҷ равон мекунем, бародаро. Кадмет бовар дорӣ, биёеми дар ҷои мо, ами офиси мо, сумтуна ҳаҷи умра ахири моҳ мерем, иншаалло. Ахири моҳ 15-уми январ ҳаст. Э бача, Қуръон мегум, биё охи, сараш кун. Ақала ҳамҷа 300 касе, 200 лайк нашида. Ми сараш кунам, чӣ кор кунам? Қадр намекунӣ лайка, шояд нафаҳмӣ. Ҳами экрани телефонай ду бор бизаниш, лайк мешава. Бача, лайкҳоро бизан ки Машварат ТВ, ман гуфтам, рақамҳои 93 93 занг бизан, суҳбат кунем масъалаи рекламат. Лайло апаҷон, мегум, биё гире. Салому алейкум, омӯзиши Ютуб созӣ. Алейкум салом, ака Шӯра, созӣ, тенҷӣ, саломат бошӣ. Э, даму нависагиҳо умуман набурмадаста. Мега, калора ҳақорат накунӣ, бобоҷон. Ҳам дунёра кало управлять дорам, кало шери нара. Акай Бобоҷон, ами эфири дигарора чӣ хел доб мекунӣ? Ман ҳамин хел ёд нагирифтам, ака. Яъне ки ҳамҷа подсилка медурой, бародарҷон. Ман ягон Ҷурамам нест, не ки гум лайк мона. Салом алейкум, бобоҷон. Реклама харидем. Панҷ бор мегум: 937 733 93 93. Ҳами ҷома занг зане, масъалаш суҳбат кунем. Машварат ТВ. Ютуби шумо тенҷа коркуниш, ютуби мо коркуниш не, қатоз нест омӯзиш ютуб. Ака, ай мо розӣ чанд бор шид, гапут задем, чӣ кам будӣ дорӣ надорӣ, Аллоҳ ҳидоят кунад. Бандаи Аллоҳ, Парвардигор ҳамаи моро ба рост ҳидоят кунад. Тош такси чива бобои қанда итарӣ мегӯй? Чӣ мегӯм? Ҳеч нагуфтам ку? Бобои қанд шери нара. Шер нара бобо. Тош такси баро бобора гапҳои қабеҳ гап зад. Ҳами шогирди бобои қанда, мақсади видео та ҳамиҷа бугӯ ҳозӣ. Барои чӣ видео карӣ, то буфаҳма, бирасона бобои қанда. Мақсади видеои ма то ахир тамошо кунам. Уҷа гуфтагим ки мақсад ма блогерам, акай бобоҷон блогерай, боби қанд блогерай, Коля тоҷик блогерай, мо ҳамаму дар назди Аллоҳ якем. Ба ҳамин рӯзо аксарияти бародарое ки гражданиянд, гирифта бурдаестиян шу ҷанг. Чӯ як кас намехеза гап зана? Медонанд ки хайб ҳоз дар бораи Коля тоҷикай мехезанд, дар бораи Коля тоҷик видеоро мекунанд. Ба ҳамон хотир ма видео кардагим, халос. Ки шӯҳрат бобои қанд ҳоз парту, ҳоз ман ссылка ра шӯҳрат мепартом дар бобои қанд, ба ҳамун ссылка бизан, бидроя. Хуб, дар ини худат партом ё дар ини бобои қанд? Ҳоз бобои қанд бидронем, як ҳаҷара ҳуҷур кунад. Як Бобош ҳами ҷаҳа мега, бобом да пеш. Да ини худат партом ссылка и эфира, да ини ки да ма ё ки шӯҳрат телеграми бобоҷон 88 бидро, ман ссылка ра партагӣ, бидрой ба ҳамаи бобои қанда бугӯ ки тош такси бобои қанда. Аксарияти мардум фикр мекунанд, ки бобои қанд чи ай. Мақсад, бобои қанда пол ами гапҳои қабеҳ задам, не? Уҷа чанд кас дига видео карагиай. Хуб, дӯстам, тамом. Ҳозир ман ки тош такси бобои қанда бидурорам. Ҳозир, як лаҳза, ҷуни ширин. Зарата ки хидма бугу биёман. Ҳо, айн хидма. Бобира ғам натем. Бале, бале, ҳозир боби медуроя, гав мезана, бародаро. Ягон шунура дори васи ҷуниҷа? Чӣ надори? Не, чӣ надори тари? Ман розӣ худат ба хотири Аллоҳ. Бандаи Аллоҳ, саломат бошӣ. Бобоҷон, чанд сума ҳаҷ? 1200 доллар ва 1400 доллар, бародаро. Замзам умра бизанед, ами чи канали ман ҳастай. Ҳоҷи, ассалому алайкум. Алайкум салом. Абдуллоҳ, Абдуллоҳ бародаро, бобои қанд ажда дорем, коз бидроя. Бародар, агар бобо, салом алайкум. Бобо ҳоҷӣ, сози, тенҷи, хуби, саломатит хуба? Хуби, ака, хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Алҳамдулиллоҳ, саломатиёт хуба? Шукр, шукр, алҳамдулиллоҳ. Бобо ҳоҷӣ, чун меҷу кори ҳичи ӯ занак пайдо нашид, бовар кун. А ту бачаҳои ӯ занаки дизда мегӯй? Суратҳои нав шапартои, илтимос, ба мана ягон даниша биёе. Хуб, бобо қанд бидура, баъди бобо қанд бидура суҳбат кунем, брат. Ҳоҷи, ҳоҷиҷон, ду калима гап мезанем, ман дар корум ғам наметим. Лабай. Акама роҳи мену мерава, ба 26-ум, 27-ума мерава ҳам Тоҷикистон, мақсад ҳамҷа хунаш, мақсад вай менада. Ҳо, бре, бигире. Ай бе, занҳоро ҷо мети, ҷои гарм шу мети, дар зимистон меян, ай хонаҳо дизди мена. Ай худо, ҳамаи занҳоро дар назар надор, аммо баъзе занҳо ҳамтари ҳастанд, бародарорам ҳами хел ҳастанд. Ман шу мени ҷо шу мети, дизди менан, мераванд. Ана, ҳоҷиҷон, не, туғри ёрдамаш кардам, хай гуфтемиш, гуфт, мақсад дитаута бо ба хеш тавоша сум даже роӣ мекард, хай найхел кард, намедонам. Хай, сабр кунед, ягон дизди ғариб пишти чӣ намемонад, ҳамаш мебурояд. Иншоаллоҳ, иншоаллоҳ. Хуб, акаҷон, худо хайр тия, сабр тия. Раҳмати калон, ҳоҷиҷон, худованд нигаҳбонат бошад, барори кора наваст. Гапҳои ахмаққоро гӯш накун, ҳоҷӣ, ба пеш. Худованд басе мора, худованд басе мора. Худо нигаҳбон, ман тамошо. Саломат бошед. Хуб, буроро шина, бурумад, бобои қандам омад. Бобои қан бидро, бобои қан. Бобои қан биё. Бобои қанд. Шӯҳрат пайваст кун. Ман ҳамаи занҳо модароро дар назар надорам. Бобои қан айсар бидро, хоҳиш мекунам. Бобои қан айсар добавить кун шӯҳрат. Дед қанда биё. Қан бобои қанд ажда дорем ора май уғочид. Бобои шакар бидро, бобои шакар, бобои набот. Ҳам бобои қанд. Ҳозир дуро партофта айсар бизан. Мӯи сар зур шудааст. Ку иншоалло мӯи сар уде шона пона қатием дига. Э, ина бо калапоиш кунам ина. Бо исиш кунам ина ина. Ина, ҳа. Шӯҳрат киҷо шидӣ шӯҳрат? Бобо биё ҳама менависем бобои қан биё, бобои қан биё ҳама бинависем. Добавить кун айсар шӯҳрат айсар бидро. Иҷа мардум бисёр добавить гуфта содиан ту мумкин дар ҳаму нағалтида содӣ. Ман як кас уже админут кардастам бидро. Бобои қан биё, бобои қан биё. Бисмиллах. Бобоҷон бобо. Ассалому алайкум. Геле бобои қан. Лаббай, созен тенҷен, саломатиятон Шукр, шукр. Афсус ки ҷа се чор каса пайваст карда намеша бобоҷон. Зинда бошед, зинда бошед. Иҷаи Шералӣ нияти бад надошт, вай ҳамаашро дар назар дошт. Ака меган хидия бизан то бегуна битарса. Аким мада ами тош такси Шералӣ мадам ягай Шералӣ ягай, Бобоҷон 88-ам ягай, бобои Лангарирам ягай, Исмоили Тоҷикам ягай, бобои Итибекам ягай. Ҳаматун ба мара бародарен, лахти ҷигарен. Не ки ин рӯз ман як гапҳоеро гуфтам ку куҷо шуд видео? Видеорам видео уже ман видеоро партофтам ки шумо уже эфир даед. Видеоро парт видео рафт барои тош такси. Поверша нишон те? Барои тош такси видео рафт уже, мана видео рафт. Видео рафтаеста. Гапҳое ки ман якум бор дар ютуб гуфтаестам. Ман ягон каза ғараз надорум. Не ки мега ки ту бояд барои ба ҷои 4-5 вақт намоз, 6 вақт намоз бихон, дуо ку, иси ку, уси ку. Ман аввал хифтана хондум, ба хестим видео кардам. Ҳозир барои чӣ? Ман коверша, коверша нишон те. Ана барои чӣ ман видео кардам? Бениҳоят дар ҳаққи ман гапҳои пастбаланд гуфт. Ҳатто гуфт ки шайтонира бас кун нагуфту, шайтонира бас кунен гуфт. Ай рӯзе ки Не шайтонира бас ку гуфт ё шайтония бас куне? Кун ё кун? Гуфт. Бас кунен гуфт. Значит, итра дар назар надорад. Не, камтар вай кард. Барои Коля Таҷику агар Бобоҷон мерафт ё ки Лангарӣ ё ки бобои Идибек ё ки дигар ҳамин одамое ки ман мешиносам ё ки Исмоили Тоҷик, аида ман бисёр бисёр ашк мерехтам. Барое ки ҷанга ман дидагиам, бениҳоят ҷанги сахта дидагиам ма, ҷанги сахт дидагиам. Ай захми тир, ай захми тиро бародари ма куштагианд, бародари маро куштагианд тири автомат қатӣ. Бисёр ман ҳамин хай гуфтуму намедонам ки бисёр ғазаболу гап задам. Не ки ҳамин Шералӣ барои чӣ? Агар вай мисол ҳамуҷа хайб вай намекард, мисол реклама намекард, ман мегуфтам ҳо, хай ту рекламаро чӣ мондӣ набоша ҳамуҷа? Як хел бародар гап мезана бобои қанди хеле хеле ба касе мара бихарен ани хеле мечан мечан мечан. Барои чӣ ҳам я? Ман ҳама танақз мебинам, ягон кас ғараз надорам. Ба мега ки ӯ мардокое ки дар ҷанги Украина мемиранд, шумо дар Буха ва я нашиносам ман. Надонам ман кияй. Ман блогеро ҳами шуморо мешиносам, дигарро намешиносам, дигар ҳеҷ кас намешиносам. Қатъи шумо будам ҳамуҷа. Ман шуморо ҳамчун фарзанд, ҳамчун бародар, ҳамчун лахти ҷигар мешиносам, ягон чи нестай. Ман зиғ мешавам вақте ки як ҷавон, вақте ки Чиро овардан? Мурдаи Шодиро овардан, Шодира шнапс овардан. Ма гиристам барои вай. Вай репсаро буд, ма я бобо будам. Айкира уна гирифтем, бурдем, ҷасадша бурдем. Реперисти аввала чӣ ном дошта? Хай, станса буд. Идибега, Идибега. Ма гиристам. Хай, мо чӣ кор мекунем? Мо навбат навбати мо ай, навбат навбати мо рафтан. Не ки мо ҳеҷ вақт намехоҳем, ки як ҷавон пеши ай мо бирава. Не ки ака, барои ки ман и хел дар назар надоштам. Ба як чи дигар, бобоҷон, ки мада як кас нависонд, ки чуа бобоҷона мисол иқат вай кардӣ, гап задӣ, иқат таъриф кардӣ, дар ҳаққи ту чиҳо гуфт бобоҷон, гуфт. Фаҳмидӣ? Ман гуфтам, намедонам, охи, чӣ гуфтагиам. Ман Ютуба аслан кам медурам. Бо ирӯз дар шаҳрам, ки ин эфир дуромадаистам. Ман дар ҳаққи шумо чӣ гуфта будам? Не, як кас нависон дар Ватсапи ма, ки бобоҷон ина гап задӣ, вай кардӣ. Ман гуфтам, бобоҷон чӣ хеле аст, ман ҳамун хел гуфтагиам. Ягон гапи зиёдтию ай пеш худам гуфтагӣ нестам. Дар гапи дар ҳаққи ту мега, чӣ гапо гуфт бобоҷон, мега, ту хита мисол вай кардӣ. Не, бобо, яъне ки мо ҳаминҷа панҷ-шаш касем ҳастем, ай Эдибек то Лангарӣ то Тоштаксиви Исмоил амиё, мо ҳама ҳурмат мекунем. Як се бародаро, ман мебахше, намефорам, пасқал мекунем. Аки бобо пас мега, хатогӣ бисёр мекунад аз ҳисоби намефаҳмидагии ютубиш, зиндагиш. Бекинагӣ бобора ман медонам, бекинагиш чӣ хел аст. Имрӯз қатъи ҷанг мекунӣ, пагаи фуромӯш мекунад ҳеҷ. Аммо баъзе хатогиҳои ютубӣ мекард, минат нашава, рӯзи қатъин буд мекунем, боби иҷара удалить ки ё видеоро худам удалить мекардам, намемонда бош, ҳамта буд, боби. Аммо баъзе ма просто ҳамин қа гуфтанем, ки ҳами як бобӣ монда, ҳами бибине, худо накунав, накунам, боби пагаи бигам, боби қанд мурд, мисоли гап. Чуа дар ҳолати, мисоли гап, Файзигул Юсуф мурд, ки мурд, ҳазор як билет мардум видеош кардан, рекламашро задан, Файзигул иташид. Ҳамин бобӣ, худо накардау накарда, агар худованд ҷонша бигира, пагаӣ мебинӣ, 100 кас бобӣ қанд мурд, рекламаоша мезананд, мераванд. Ҳолати ҳами бобӣ намурдай, мисол мега, ҳамчун як фарзанд мегӯм, валло қасам, дукунагия дӯстам медорам, бобӣ даруд мегӯм. Ҳами ка аёқиб ман 3 моҳ, 2 моҳ ҳамчун фарзанд будӣ, бобӣ будӣ, задӣ, пас задӣ, минус кофтӣ, плюс кофтӣ, мисоли га, чикор кардӣ, бирафтӣ ба дили пур. Ҳами бобия чуа дар мурданаш, дар ҳами зинда буданаш ба қадраш намерасем? Биёе, ҳами як боби блогер дорем, ба худо, ба хотири Аллоҳ мегӯм, дар ҳами ҳама хато мена, ҳама хато мена дар ҳолат. Ба ҳамон хотир дар ҳами зиндагӣ будани ҳами боби ба қадр як ина ҳами қа блогер тапака уҷ мекунӣ, дарунаш пури блогер шидай паст. Ба ҳамон хотир як бобӣ монда, ба қадри ҳами дар ҳами зиндагиш бирасем. Худо умрш дар дуроз кана, бобӣ, фи сабилиллоҳ мегӯм. Ба худо, шӯхиё менем, пасти баланд менем, қатъи ҳами лангари аҷоиб будӣ, пасти баланд ҳамиқа шӯхиё мекунем, тоштакси ино, яъне ки ҳурматат мекунем. Ягон кас нисбати ғарази бад надора. Албатта, хатогии ютубӣ бисёр дорӣ, аммо ҳисоби як хелиш даже Ватсапа голоса гӯш карда наметавонам. Имрӯз як бечораи падар дар ҳамон Рязан мондагӣ, голоси ватсапи шудем, гӯш карда наметавонам. Як узбек гӯш карда истода, перевод иш дора. Ҳамиқа мефаҳмам. Биё, ҷанг накунем, боби, хитам эҳтиёт бош дар ҳолато. Бо ҳами хеле ҳам ҷонон поно нагирам, бо ай сар партоянат гуноҳ пуноҳи бо сури мида. Шерали нияти бад нисбати худат надошт. Вай баъзе шахсҳоро гуфт. Ман лично қатъи Коля амрӯз суҳбат кардам, дар ҳақиқатан дар ҳолати сахтӣ аст. Фақат хоҳиш мекунам аз худи саркардагӣ то тамоми блогеро, бачаҳои ҷанг рафтагӣ хеле бисёрон, дар ҳаққи ҳамаш дуо кунӣ. Ман чӣ бигӯм, ҳамун сурати ҳамун бачара намоне, ки то ҳамаи бо мушкилу мушкилтарш нашава, ки вақте одам известный мешава, о бача внимание ҳами амнияту ҳами мақомотҳо тарафш сахт нашава, ягон мушкили сорш дар нук як сӯзан насозем марда. Мо ғарази бад қатъи вай надорем. Ваям чизе буд, мо пас экран ҳал кардагим, алҳамдулилло, ҳамдигарбахшӣ кардагим, ягон гап хабар нест. Просто гуфта истодем, илтимос аз тамоми блогеро, ҳамая суратша намоне, илтимос, сурати ҳам Коля намоне, фуромӯшташ кунед, дар ҳаққаш бутуне ду ракат намоз бикун. Марди дилет месӯзад, намоз бикун, ду ракат намоз кун, ба тори сари шаш фарзандша биёяд. Илтимос, сад илтимос, ҳамита не, бобӣ? Туғри, гапат маъқула дар бораи Коля Таҷика, дар бораи бобои Лангарӣ, дар бораи шумо ку. Ҳами се кас, ин се кас, ҳами се кас гӯё ки ҳами дугоникӣ биден, сегоникӣ биден. Байни шумо де ягон кинаву кудурат, ягон чи нест. Шумо хизмат карден, дар ҳаққи вай хизмат карден. Хай, вай шид, ҳами кору шид, худо ҳам хел хост. Мо зора кардем, ҳами Лангари бечора зора кард, ки накне видео, ҳамая мунеш, яъне ки ҳар як касе тирма меғалта, агар ки Ду кас дарак дошта боша, кашидан, бироварданаш осонтаре. Уҷа бисёрта мақомото курси шаванд, қиинта мешавад. Зора мекард лангари. Э, мардум, э, блогеро, накне. Колия чишид, сумуш чишид, зибор чишид. Ина ҳозир бо видеошапакш кине, бигиранд, ҳамуҷа бикшанаш. Ҳами бо айдити ҳами блогеро мемиранд. Накне, илтимос, ҳамун бачара вообще номша нагире, хоҳиш. Сад ман наметунам видео кара, ҳамая суратоша монда. Неки накне, илтимос. Ана михел нисбати тош такси сахтгирӣ наки, боби. Видео рафта кад тир ай камон ҷахс, намедонам, ака, ила мисол барвақттар медурем, вай мешидем, ма парт гуфтем, видеора бирафт. Хай, хай, себа баъдӣ намехост ба худат. Ба худо, гапои сахтам гуфт. Ма гапои ма шуморо ҳамчун, ба худо қасам, мисли фарзанд, мисли бародаро. Кадам тоҷике аст, кадаме ҳастай, ман хел медонам. Ман бобо ҳастам, ман сини солам ба як ҷой расидай. Ман дар ҳаққи шумо фақат дуогӯ ҳастам, ягон кинаву кудурат надорам. Чизе мегум, ман ай гузаштагиҳо мегум, ай саргузаштҳо мегум. Хеле бугум, ман монтаж карда наметавонам. Ман эфир да ина диди, нав дуромадам. Ҳамуро ми бародар мара эфира тур кард. Ман наметавонам корра. Инам хел мегирам, хел навор мекунам, мепартомуш, меравад. Дигар намедонам, уша чӣ гап мешавад. Барои ҳамин, иншоалло, ба амри худо, фақат дуогӯ бошем, на фақат дар ҳаққи Коля Таҷик, дар ҳаққи ҳамаи тоҷико, ҳама мардуме, ки дар ҳамун ҷангу ҷӯшанд, дуогӯ бошем. Худо тезтар ҳамун ҷанг тамом шавад, тезтар тамом шавад, бо сари баланд ами ки ҳоҷи Комронҷо. Инами хат донистам, гап задам, вақте бисёр мегирам. Я сири ман ҳами лангари дина қапидай. Ай ҳами дина мега, сирта фош мекунам, сирта фош мекунам. Оҳ, э! Чӣ будаем сир? Вай сир, вай як себа, ки қариб ҳамам чапагардун мешид, ҳама. Ман гуфтам, ки ҳами худо қати кадиме, ки ҳами душман шидум, қати ҳами бобои лангари душман нашам, ки вай сиррои мара медуна, мумкин чизои мара будуна, гап зана, ки гуфт, мега, ҳатиёт ки, ҳатиёт ки, мега, бобо, ҳатиёт ки корое, ки ман медонам. Хай, мегум, иҷа фош нашава, Аллои меҳрибон фарду рӯзи қиёмат фошиш мекунӣ. Охи, хай, биё, фошиш ки ҳамҷада ҳамин сарисовша бурем. Худо нигаҳбонтон боша, ҳамата дӯст медорам. Бобоҷон, дуогӯ бошем фақат, тамом. Ҳамата дӯст медорам. Мисол, ман хел ҳамин воқеа, худо ҷанг тезтар хомӯш шава, ҳамин воқеа ба сари любой ҳамин одами тоҷике, ки мешиносуш, меомад, ку ман мегиристам. Ман ҳам як видео кардам, масъала ҳамин уламоҳо. Нигаҳ ка, мегум, ҳамин масъалаи уламоҳо ва Ҳоҷи Мирзо ино. Худам, бобиҷон, як видео кардам, гуфтам, ки ҳамин се чорта ангушшумор монда: Ҳоҷи Мирзо, домло Сироҷдин Эшон Нурдин, мақсад домло Абдураҳим. Ҳамин се чорта ангушшумор монда, чор домлое, ки айди ман ба илмшу кор надорам, аз дигар давлатҳо нисбат чу видео менан, крес прес мезананд бачаҳои худмо. Ман гиря кардам, илтимос кардам, ҳамин домлоҳоро нарасе, э, сарм кардан хоидана. Мақсад аз сухани ман, ки ҳамин як боби тиллоӣ монда. Хато мена, албатта, хатои ютубӣ дорад дар ҳолати гапзаниш, аммо дар паси экран 3 моҳ қатъи мардак будам. Шахси бекина аст, Аллоҳ бараката тия. Ҳам як боби, як қадрша медонем. Боби некитрам, дар ин видео наворот эҳтиёт ку, бародар, дар барам бошӣ, бародар, дар барам бошӣ. Бародар дар барам нестай. Барои ҳамин бародар дар барам нестай, бисёр вай мекунам, мара баъд меқапан, раҳода меган, гӯш ку, чу ҳамин бародаро мо тенҷ, оромем, ҳамин дастгири ҳамдигарем. Мегум, чанд солаем? Мега, ки ина 40 солаем, 35 солаем. Охи, мегум, оли не, 60, 64, 65 солагӣ да ба мефаҳмӣ. Гуфтум, бародар дар барам ҳаста ё нестай? Оли чие шумо? Умарам, ай 60 солагӣ ба бародарам дар барам нестай, барои ки бачаҳош калон шидан, бачаҳо калон шидан, кору боршон дига шид. Алло баракат я, бобиҷон, ака Шӯраҷон, алло баракат я, ака Шӯраҷон. Бобия ҳурмат ки, видеоша шурӯъ монтаж ки, эҳтиёт ки, баъзе хатогиҳоша дӯстам бибир. Ҳамҷо мекард, хадан борам навор мекард, пагаи сар меомадам, чанд ҷоша мебридам, баъд мепартуфтумш. Хатогӣ бисёр мекард, лавҷон. Чува тош такса нагуфти, видео накун? Ба худо, ман намедонистам. Яго дидам, бурмад. Ман оли пура тамошош накардам, неки он навора то конца ра гӯш ку. Вай дигарро дар назар дора, не ки боби акмунд ё ами хайб мекаб, ман чӣ корш кунам? Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Ман накабидам. Ма ҳами, ма инами ку, чизе ки гуфта бошум, мисол, ягон хатогӣ кардам, ягон айрӯи нофаҳмӣ кардам, ягон каса дилша ранҷондам, ман, мисол, гуфти, ҳамн подписчик он пом далави гураёхи, ки медонад, ки саҳар, мисол, чӣ гап мешавад. Саҳар ай Коля Тоҷик, агар ман бурум ку, ай Коля Тоҷика бисёр мара видео мекунад. Бисёр мегӯям, бобо мурд, бобо Файзигул рафт. Юсуф дар Ҳиндустон чанд касал шид, як кас суроғ накард, мурд. 100 та видео кардан, чанд хона сумдор шид дар рекламаора. Боби, Аллоҳ Ҳамата амр дӯст медорам, ай ягон мурдани шумо, боби, ай мурдани шумо ягон ҷо кушод намешавад ҷои мо. Ту дар хонаву дари хитӣ, дар зиндагии хитӣ, аз кисаи худат, фарзандои худат хӯрдаистӣ. Аллоҳ амрта дуроз кунад, боби. Фақат дар Худо ҳаққи мо, бобои нигаҳбонтон Лангарӣ, бошад. Тоҷтаксӣ, Дар ҳамин Исмоил, Ютуб Идибек, ҳамин бародар дуо кун. Дар ҳамин Ютуб агар ягон каса ман ранҷонда бошум, хафа карда бошум, ина бо ҳазорон бор бахшиш мегӯм шуморо. Мара бубахшен, ягон вай карда бошум. Хай, дунё Ҳама ирӯз хуб ҳастем, бо. пага нестем. Зинда бошен. Ман буром, бо дига бачо дуроям. Мегӯяд, ки гиря кида, мо кайф кунем, мардам. Гиря, гиря чуа? Мо ай хирсандира гиря кунем. Дар ду ҳолат мешава гиря: яке ай зиқӣ мешава, яке ай хирсандӣ мешава. Ман як наворе дорам, ки гиристам, гиристам. Ина мира бо мара савол бите ягон маҳал. Ман гиристам, хел нола кардам, ҳамин овои дидам рехта, бо ҳамин баъди ҳамин бо ҳамин хел қаҳқаҳ задам, ҳамин хел Худоро шукрона кардам, ки ана ин ҳолат. Мегӯяд, бобо ҳақиқатан девона будай. Ман доказать карда натунам ку, ман инам бобо недохи. Ҳолате мешава, ки гиря дорем, ки гиря дорӣ, гиря нола дорӣ, баъди як секунд пас ҳамин хел хирсанде меша, ки қаҳқаҳ мезанӣ, шукронаи Аллоҳ мекунӣ. Ира оли ман рӯи навор мебиёрам, факт қатъӣ. Ҳай, мусулмон, якҷо будем дар қолингирӣ. Чӣ хел шидаем охи? Ҳичи надоштем, дар кисаму 40 000 буд, 1 миллион бор қолимун додан, гиря кара истодем, қолина як озад, қаҳқаҳа гуфтем, хандидем. Бо мега, қолина бигирад, қолинои патошун калон калона, ки мерем, ай ҳавоё мегирем. Лангарӣ мега, ту мана ранҷондагӣ. Рост мега Лангари, нисбати ман чизе мега, рост мега. Бугу, ҳаму сирое ки дорам, ки пушти экран бимона. Аллоҳ хайртун тия, Аллоҳ хайртун тия. Турабҷон, дар бари бародар. Кайф. Мега, тура ки иҷозат қати Фирӯза видео кун? Инами як стакан, инами як стакан кола рехтам, дустша ин хел дуроз кард ку, инам хеле кард, ин хеле ята задам, тамом. Да иси шиштагӣ будам, дигар надидам ман Фирӯзаро. Агар бинамуш, дуюм бор мебинамуш, надидамуш. Шашлика мепартом оли, шашлика мепартом. Надидамуш. Соли шашлик шудам, бо шашлика мепартом. Оли бо як ҷо даштем, бо меган, ки бобо, хай бе, ай дасти ман як шашлик бихӯр, як шашлик бихӯр. Намедонам охи чӯ қадар вай мекунад. Меяд дар қавата, меяд, сурат мегирад. Боби, меган, чёрный хайп, тоже хайп, чёрный хайп, тоже Мошинае кестим ку, мошинае кестим, дар ҳами перекрёстка местем, телефонҳоро мерурам. Бобо, ҳамҷа як чи бугу барои мухлисои, як чи бугу, як чи бугу. Намедонам охи чӯ хел меган. Дар ҳами Душанбе мегардам, ай чор мошин, се мошин бобои қанч хеле, бобои қанч хел мега, ҳама мега. И суратгирӣ безор аҷон шудам, и да салом гуфтан, ай безор аҷон шудам. О, ай сурат мегум, рангам або суратгирия ба сумку. Хай, аке, Худованд аки нигаҳбон боша. Боби ширин бошед, бародаро. Ман шӯхӣ намекунам, фақат ами серьёзно мегум. Қадри ҳами бобия бидунед, дар ҳами зиндагиш ҳастай. Аллоҳ шоҳид, Аллоҳ куна, ки амрша дурост куна, ҷон ша бигира ку, як рӯз не, як рӯз ёдиш мекунем, мега, я боби қам буд. Ба ҳам хотир ҳози зиндай ба қадри вай ҳозира бирасед. Ҳамамон меҳмоне мезгерем, ҳамамон мезгерем, не ки навбат навбати мо ай. Худат мегӯ, ки Худованд бахшандаҳоро дӯст медора. О, ҳами тарай, ҳами гап, ҳамиҷа тош таксиам бибахш, ага не, халос. Видео рафта ку. Бибахшиш, бибахшиш. Ҳамин тош таксиро ку ҳазорон бор ман бахшидам. Ҳазорон касе ки ман ранҷондам, ман бахшидам, инами бахшидам, фаҳмидӣ? Дигар хоҳиш мекунӣ, ки манам касеро ранҷонда бошум, манам бибахша. Охи, боби бренди. Инами фақат бренди, фақат инами тренда, ами чӣ мега, инами шӯҳрат мега. Мунад намемона як видеои соз кунам. Бренд, бренд чи дар кор брава? Як чаку дуо додем, шу кард, бирафт ба обрӯ. Охи, бо ишам ҳаму охи, ки хато намекуна? Хато кардай, меҳр кардай, кардай да. Ман ше, бобоҷон, зинда бошӣ, ман эфир мебурам. Бобоҷон. Навбат дигаро. Худо, салом бугӯ ҳамара. Боби Лангари мега, намебахшимад. Ура магарам ягон. Чикор кунам охи? Эй. Лангари шери нара. Охи, лангари гап нест, лангари да лангари братае. Лангари ами нара нароша номер яга. Да, лангари зури зура, ба худо зура. Тамом. Бобоҷон ку бо аюда зура. Не, якм лангария. Якм ҳама вақт якм лангари ҳамуне. Якм ҳама вақт лангари. Э, бобоҷон. Ҳам я бобоҷон. Лангари. Ина мо дар иҷаем, ина нигаҳ ки, боби, ба худо ман дар, машаалло, беҳтарин. Ина ман дар ҷои ҳиҷомамон, боби, ина дар ҳами шави, дар ҳами хинак лангари дар худи сини Внуковай дамадедай, дар ҳамуҷа айтдим я бародар ёрдам кунӣ. Бачаҳои тоҷик задиям. Мақсад шав, ба худо. Медонам, ҳамаша медонам, ҳамаша. Ина ними шав ина шида, ба худо, лангари хеста ина айдими ҳаму хизмати ҳамун бародарой. Валлоҳи қасам, ина. Акай бобоҷон, ами Суман ке қабалечки дора, Суман? Суман кадме шерина? Тамом гапа. Кадме шерина намедун мо кадме аст. Бобои қан. Бобои лангари се гуфтеса. Бобои лангари шер. Бобои лангари, ака, худо инсоф шуфта, яки сироро наброра. Ман нарафтам ина ҷоизаспорӣ, ҷоизагирӣ ман нарафтам. Шӯҳрата гуфтам, хай мерай, бира. Боби, ҳамиҷа мегам, ту ваъдахилофӣ кардӣ, бобия ҳаҷ набурдӣ. Ман гуфтам, ки бачо, бобия ман аз ҳисоби худам ҳаҷ мебарам, ваъда додам, ина бо ваъда метим. Ҳолате одам аз ҳисоби худаш меравад, ки қарздо ман қарзо меқаҳа ки гамондаги, иншоалло, ки медуна, лангарӣ медуна, ҳамин қарзи қава ҳарғоте мана бурда оварда истодан, аз ҳисоби ширкат мана реклама бурда оварда истодан. Ҳамин қарзома бутим, иншоалло, қатъи бобӣ ман худам мегӯм, бобиҷон, рафтем, баъд мерем, баъд шутурсувория мебинем. Фақат сабр кунед, ман дурӯғ нагуфтам. Ин мардака я ширкат ваъда надода, ман ваъдаш додагим. Ин ширкати бобоҷон ҳамаш майл ке, ки ӯ худованд ки розӣ шава, насиби обу дон боша, бе ҳичи мо мисол мерем. Вай ҳам як худованд кае ки хоста боша, ҳам маҳал мерем, мо ягон дангам нест дар бора. Ай Швейтсария, ай Швейтсария саломон меган. Э, бовар мекуне, намекуне, тамоми дунё бобои қанд меган. Оли барои ҷоиза гуфтӣ ку, барои ҷоиза ман барнома намекунам. Ҷоизаи мара ку мардуми сарбаланди Тоҷикистон додагия, бобои қанд ҷоиза гирифтагӣ. Ҳозир ҳамин ҷоизаспория мегӯй, ҳамин бояд ҳамин тира ҳеҷ кара не, ҳамин тира дар ҳамонҷа мебуровардан, ҳамин як ҷоиза медоданд, ки ҳамин як бобия дар мобайни блогеро. Ҷоизаи мара халқ додагия, ки тамоми ҷода бобои қанд меган. Ягон каса бобои қанд намеган, бобои худшона бобо меган, тамом, намеган бобои қанд ёки бобоҷон меган. Бобои қанд дунёда як тай. Ана мара ҷоиза ма дода мардуми сарбаланди Тоҷикистон, мара ҷоиза ма додагӣ, ма ҷоиза ма гирифтагиам. Ина ма гуфтам, ина бесен ҳами ҳоҷи Дустмурод, дигар блогера ҳама бираван, ҷоизаҳо дадашон, хел Оскаро дадашон, хел бираван, меган, ки Дустмурода ёки Барона ёки сар сар Ғолибшова ёки инам ё мега, ҳамира мега, не ки мара ку мебинам бобои қанд, бобои қанд, бобои қанд. Ҷоизаро мара додаям, дига чӣ ҷоиза? Не, ман ҷоизаро халқ, 10 миллион тоҷик додаги, ҳама мешиносад тира. Вора мисол меги, як кас, ду кас бишноса бояд, не ки дар мобайни ҳам мардум мебуровардан ҳамин тира нар бар ин як ҷоиза, ҳам я оҳам паданал 5 сумаш, 10 сумай медоданад. Аки ё ку ёрам оли бобо мегӯянд, ки хай ҷоизаш ки соли дига мемра. Оли бобо, алҳамдулилло, оли зурум, оли соли дигарам темашон мекунам барои ҷоиза. То вақте зиндаем темашон мекунам барои ҷоиза. Хай мора ки шеро нара ки бигиран ҷоиза. Бачаҳои амрикорам саломат мегӯянд, бачаҳои амрикорам. Бачаҳои амрикоро бифаҳмем, ки бачаҳои амрико дар пеши лексусошон бобои қанд нависондагиан, номр не, бобои қанд нависондагиан пеши лексусошон, да видео рӯй карда будам мада. Ҳоҷи, да Внуково чӣ гап шида? Я медонам, бачаҳо, я бачаи тоҷика бурдиян, бачаҳои худму задиян, 2 миллион ша гирифтан, лат кубуш кардан, бечораи бобои лангари дар ҳамон ҷай. Ба дили мо шумо. Бачаҳои Германия занг задан ку аваён. Охи, бисёранд, э, и ҳами қалбитули бисёранд ки. Ай Мадагаскар. Ай Мадагаскар ку бинем, ай Германия. Ай ғарм бо чӣ гап, бачаҳо? Не, инаи замзам ҳаҷи умра ахири моҳ аст, ахири моҳ, бародарам, замзам умрото бинависа ки ҳасан. Чӣ мега? Не, Мадинатур, Мадинатур. Мадинатур, Мадинатур, бовар ки шери нара барои ҳаму дамбаи элок. Оли ман видео накардам, бошам вай накардам. Барои дамбаи элок сразу ҳамҷо 600 сомон партов ҳамагӣ. Дамбаи элок да ман видео кардагӣ нестам. Дамбаи элок да 1200 сомон пул ҷамъ шуда, 1200 сомон пул ҷамъ шуда. 600 сомонша Мадинатур сразу Мадинатур гуфт, ки кошелёк дум, ҳами хай биги, ҳамира гуфт, рӯй кард. 600 суми дига тамоми дунё ҷамъ кард барои ҳами дигар дамбаи ло. 1200 сум экскаватор овардам, 2 сутка кор кард. 1200 сумда як рӯз, як рӯза солярка экскаватор намешавад. Ина отчёти ман намехоҳад. 1200 сум ҷамъ шида. Алҳамдулилло, сум ҷамъ кунӣ ҳам и шӯхӣ нест, боби, худат медонӣ. Аку ӯ азовое ки мо кашидем дар уҷа. Ӯ духтарак ҳамо сум ҷамъ кунем, хай 300 000 ҷамъ шид. Сомониё? Хо, зиёдтарак. Беҳтарин. Трассада ман карди гиристӣ, ки э Аллои пок, ман барои ризогӣ ту кор кардам, ин мардум чӣ гуфтаистанд? Ман ина дигар худ ба ҳоли мо худу шоҳидӣ. Охи, як туҳматҳое ба сар меомад, ки ай ҳамаи хабар надоштем, боби, охи. Ай Бангладеш, ай Бангладеш. Ай Бангла, ай тамом ҷо ҳасте, охи. Ай балҷувон, ай балҷувон. Бангладеш. Ку Бангладеш? Бобоҷон, номро дар Ай Бангладеш. Бангладеш. Бародаромо, номро дар экран гуфта наметавонам. Номрои ҳиҷома мина миён, ба миё занг бизанӣ. Ина, ина, бародаро, ба ми занг бизанӣ, суҳбат мекардем. Дар канали СМ Шариф биро, дар кубё бидроем, дар канали СМ Шариф бидроем. Хеле медонам. СМ Шариф мега, эфир кардагия. Хай, бобоҷон. Мо СМ Шариф мерем. Зинда бошӣ, зинда бошӣ, родной. Ягон кинаву кудура нест, ҳамата дӯст медорам. Алло хайрат я, боби. Ягон гапи паст баланд нисбати ҳамин накард. Алишер Шералӣ гуфта бошем, Тоҷ Такси, Тоҷ Такси, хай, гуфтем, гуфтем, рафтем, ягон гапи қабеҳ гуфта бошем, бахшиш. СМ Шариф эфир надора, ина неста эфирда. Не, мега дар эфирҳои ҳамаё бидуред. Мега бидрои. Медра. Ай майли, ҳоҷиҷоне. Алло. Зинда. Худо нигаҳдор. Хоб. Эҳтиёт. Эҳтиёт. Хоб, бобоҷон, майли, Тураҷон, худо хайр, майли. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуб, ман намефаҳмам, бачаҳои азиз, кадмета салом али нагуфтем, бахши зиёд, ки смс бисёра. Салом аз Ёбон, бачаҳои Ёбон, шери нари. Бобоҷон, номеро равон кун. Бародаро, номрои худ ма гуфта наметавонам, номрои ҷои ҳиҷома мо мегӯм. Ина, инами рақамҳо занг бизанӣ, 93 93, суҳбат кунем. Ҳамон ришам мекунам, мечаспонам ва ё ришам мечаспонам, мӯи сарам суман. Лабай, салому алейкум, ака. Шукр, брат, сози, тенҷи, бахшида эфирум. Раве, мечаспонан, акаҷон, раве, мечаспоне. Гап зан, масъала бобурхан. Пас киҷа? Пас. Ассалому алайкум, бародарои азиз. Масъалаи Боби Қанд, ҳамаи гапҳома ба худаш раст кашида, пускаям хе бикаша. Хан вай мусфеда кати вай чӣ гап мезанем? Ҳамон вақт, вақт шуда, вай бурмадагӣ буд, ира видео мекард, вай видео мекард. Мақсад, вай худаш ҳамин чиза мехоҳада, ҳамин чиза худаш мехоҳа бобиму. Хулоса ки Гап зан, гап зан, гап зан, гап зан, ту гап зан. Ӯ Боби Қанд ҳамин чиза худаш мехоҳа, ҳамин хайпа худаш мехоҳа. Не ки ман уҷа ҳақиқат мегӯям, ки ҳамин гапи ҳақа бизанӣ, мақсад ҳамин ҳақ я ҳаёт, ҳамин гапи ҳақ намешавад, бояд ҳамин дурӯғ бугӯй, мошенникӣ кунӣ, шайтонӣ кунӣ. Не ки Боби Қанд худаш ҳамин хайпа мехоҳа. Уҷа ман гуфтагиам, ки мақсад, ки ман медонам, ки ҳамин вақте ки фарзанди падари худат бигзара, и хе намебирои гирьяву нола кунӣ. Ҳами эй, валлоҳи қасамай, инам ҷа Қуръонай, барои хайпай не за что. Акай Бобоҷон, чанд сол шид рӯи, чанд сол шид? Айда 1019, ана ман айда 17, 17 хати лангари мусар кардем. Оли гап мезанан, хчуа прав, ҳама ҳами гап хабар, ҳама ҳами видео пидео барои хайпи хучонай, барои хайп, барои просмотр. То что ман реклама задам, ҳози ки кадом инсон видеоҳоша береклама мезанад? Ина, акай Бобоҷон. Эфир кардам, реклама карасодум. Ин эфир кардам, реклама карасам, биё иҷомат кунам, 2500 рубл. Ба ҳамун хотир уҷа чиста, ҳар блогер, ҳар инсон ҳақ дорад, ки минени хича. Фикри хича бига, правильно? Ма чисто гуфтагиам, ки оли меган, видео ма то ахир тамошо кунанд, мефаҳманд. Ҳамаи бародарое, ки рафтесиян ку, бурдесиян шу барои паспорти сирф, ҳамаи ранги бародармон Колия, бародарои тоҷики худмонанд. Ягон кас қадрш, ягон кас баланд нестай, боло нестай. Ҳамаро ба як чишм нигаҳ кунанда ку. Медонанд, ки хайр, дар масъалаи Коля Тоҷик мехеза, просмотр мехезам, видео мекунам, тамом. Иҷа на ма боби қанда гапи қабеҳ задам, на ҳақорат кардам, на мақсади ки бародар ё. Чӣ ба сар ма бисёр меқапам? Э, не, чи мӯи сар 100% дар ҷо шай, бародаро. Просто мо мухтавам дистам мондагӣ. Эй, короче, бозӣ чӣ шид, бародарои азиз? Мақсад, ки ман, валлои қасам, ба нисбат ба бобои қандам ягон мақсад хеле гумони бад надорем. Мақсад, и интернет ҳамиай, худаш интернет ҳамиай, ҳами интернет, ҳами публика ҳамия мехоҳад худаш. Мақсад, ки банда бехато намешавам. Мисол, ягон гап паст баланд задагӣ бошем, табидом задагӣ бошем, занем, бахшиш. Хоб, ака бобоҷон. Лаба. 168 шудан ку, ё чикор менем юро? Тамом, ё дигар лайк намемонанд. Бачаҳо, ду бор бизанед лайк. Ҳозир мо бозӣ мо бигзаронем, қуръонҳоро подарка кунем. Касе ҳиҷома меё, ҳиҷома биё, айдими корчем, ки гап бисёри бачи бо хуб намешавад. Нигаҳ кунем, ин ҳоз ман мешинем дар ҳаминҷа, омӯхта шудам акростиш. Мо фи сабилиллоҳ ҳозир қуръон подарка менем. Илтимос, дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк шава. Баъд мегӯем як чиз, ман худам мегӯям, як чиз менависе, ҳамин шумо мечиқм дар рӯи комментария. Касе зад, номи касе ғалтид, сразу чикор мекунем? Ҳаминҷа қуръона подаркаш мекунем, ё меоя ҳиҷомаш мекунем, ё пеши вай мерава. Бале, моро ҳамчунин ҳиҷома, қуръон, иншаалло, биёй, ба як нафарам кабинем подарка. Боз дар инҷа ду нафар мешавад, як таша тарафи ту, як таша тарафи. Бале. Мардои азиз, 500 нафар якбора лайка бизане, иншаалло, беҳтарин мешавад. Гузарешини, акаҷон, гузаре, ман дар эфир. Гузаре, айси гузарешини, айси гузарешини, акаҷон. Гузаре, бародар. Чой шудам ку. Не, ки бо безеб карай, пига видеои конкрет нашменам, конкретоша мебурд. Гарм, бочко гарм шудам уже. Ҳа, чой дам ку. Чой гарм дам ку бачаҳоро. Хуб. Хуб, бародаро, наброед, бачаҳои касе ҳаминҷа наброед, да кадмет соҳиби Қуръон мешавед, чизе мешавед. Бигире, айдими кор туше, гире, акаҷон, ягон чи. Мошалло, 200 таш қариб. Я ҳаракат кунед, я лайкора бизанед. Дар рӯи экран ду бор бизанед. Хуб аст, яка ба ҷуре тинҷи, хуш омадед. Шумо акадметро омадед? Ой, машаалло. Худо хайр кунад. Хуш омадед. Хоб, стаканҳоро гардон ки чикан. Я чой дам ку. Салому алейкум. Бачаҳо, вақт мо бисёри баъд рафт, бародаро ҳиҷома омадиян инҷа, хуб намешавад дар эфир бисёр бишинем. Нигаҳ кунед. Хоҳиш мекунам, дар ҳаминҷа қариб 600 нафаре, дар рӯи экран ду бор бизан, лайк мешава. Хуб, ҳозир мо ҳаминҷа бозӣ мо мегузаронем, як кас ё ҳиҷома мешава, ё чӣ мекунем? Қуръон подаркаш мекунем. Биё, бисмиллаҳ. Ина 5 минут метиҳем, ина соат чанда ёзи? Ина соат 22:46. 22:50 ҳозир мо иншоалло сарш мекунем. Бабаҷон? Чӣ қуръон? Қуръонҳои тоҷикиам дорем, арабиам дорем, бале, ҳамаи намуша дорем, акаҷон. Русиам дорем, ӯзбекиам дорем. Тамом, охи бозӣ мегзара. Ду нафар ҳиҷома, ду қуръон подарка. Чӣ ҷон? Дар сайтам, дар эфирам алик. Ютуб да, бале. Алейкум ассалом. Дар рӯи экран ду бор бизанед, лайк мешава. Ҳозир, бародаро, ина мо сарш мекунем. На, касе ҳамиҷа набурои, хейтери, мейтери, бародари, хоҳари исте. Бале, қуръони таҷвиддорам дорем, қуръони тоҷикиам дорем, ҳамаи намудша дорем. Кади? Шуд. Бисозум. Баъзу руги, акаҷон. Бале, ҳиҷома 2500 рубля, бародаро. Не, мана надидам. Метро, метро Беломорский. Лечение Бо кадме гаймар. Гаймарӣ дори, зардову пешонӣ, не, бача худаш тавобат мекунад худаш. Хуб, бародари азиз, 2 минути дига монда, ждём. Номро барои лечение гаймар. 383 нафар лайк намо. Чӣ шуду, ютуб кор намекунад? Ютуб ҳозир ба воситаи VPN, VPN скачать кунед, ба воситаи VPN медрояд ку. Ютуб ҳам ҷазирабод кардам. Ин ҷанги хуна халок ҳамаро ҷазир кард. Бале, таҷвиди арабӣ дорем, бародаро. Ҳиҷоми. 217 та шуд. Биё, ҳаракат. Биё, хуб, ҳами 2 минути дига местем, як минути дига местем. Нашид, шид, нашид, таваккалш ба худо. Як савол дорум, бобоҷон, лабай, гӯш дорум. Успеть накардаистем, бародаро, комментара хондан. Беҳад бисёр нависестем, худо хайр мутия. Қуръоно ай 700 рубл сар мешаванд, бародаро, то 2000-а. Ай 700 рубл то 2000-а, ҳар намудай: тоҷики, узбеки, яъне переводошон хати, бо таҷвид хати. Ака, савол ҷавоб те, гӯш дорум. Охи, успеть накардаистем, бародаро. Хуб, ина 22:49. Бобоҷон, ба пеш саломат бош. Гишна нести, акаҷон? Хурде ба омаи, ҳарду ҳиҷома ё ҳарду ҳама ҳиҷома мекунед? Чор кас ҳиҷома мекунед? 400 нафар ро лайкора бизанед, ҳам бозия тез бизанем, хезем, бошем. Ҳозир кадми, ҳозир вақти хуб омаде. Касеро ҳиҷома мекунем, номша менависем, номери телефонша. Агар парвардигор, мақсад 2,5 ҳазора. Рӯзи тука, рӯзи чӣ мегӯям, тари амо қуракашӣ номат ғалтид, ҳаҷи фарзӣ мера, иншоалло, ай ҳисоби мо. Аллоҳ наврӯз буғалт. Баъзеёш намедонам, мегӯшу, бовар намекунад. Аллоҳ хайр мекунад. Хуб, бародаро, 22:50, нигаҳ кунед. Шералӣ, тайёрӣ? О. Бачаҳо, ду бор лайк бизанед, сар кунем. Бисмилла. Номи касе ғалтид, нигаҳ кунед, номи касе ғалтид, ман номша мехонам, повтор навистан бигира. Ман модераторш мемонам, номери телефонша менависа, ман ҳамиҷа зангш мезанам, иншоалло, қуръонша ё ки ҳиҷома меоя, ҳиҷома мекунад. Хуб, биё, сар мекунем. Чӣ бинависанд? Алло биган, браван охи. Хуб, сар мекунем, бародаро. Алейкум ассалом, алейкум ассалом. Лайкора бизанед, бародарои азиз. Ду ҳиҷома, ду қуръон подарка. Метро Лубино. Лубино. Яъне ки чор нафара мешавад, туғрӣ? Ду нафар. Не, ҳамин чор подарка мешавад, дарам ҳамаша нати. Ба ҳамон хотир биё, чӣ кунем? Алло нанависе, аллоҳ бинависе, аллоҳу акбар бинависе, бисмиллоҳ бинависе, як чизи хуб бинависем. Алло, алло, гӯш кунед. Не, биё, ҳама як чор қисм, чор нафар бигира, чор нафар. Як қуръон, яъне ки ҳам қуръон бигира, ҳам ҳиҷома бигира, хуб намешавад. Чор подарка мешавад, хуб? Чор подарка мешавад. Ду ташай ту, ду ташай ман, туғрӣ? Як қуръон, як ҳиҷома тарафи ту бирава, як қуръон, як ҳиҷома тарафи ман. Бале. Бародаро, ҳозир ҳамин просто ҳаминҷа 600 нафаре, 700 нафаре, хоҳиш мекунам, ба диққат гӯш кунед. Хуб? Як бор маълумот битӣ барои ҷои худат, барои ҷои мо, сар шуд. Нигаҳ кунед, бародаро, нигаҳ кунед. Мо ҳамин дута ҳиҷома дорем, ҳам ҳиҷомаи бародара, ҳам ҳиҷомаи ма. Ина ҳиҷомаи мана ва ҳиҷомаи вай. Чӣ медорад? Ака, рӯоту наметавонад ташвиш нашед. Ина ҳиҷомаи ма, бачаҳо дар бочка шиштагианд. Хуб, ин ҳамҷа бачаҳо шиштагианд. Ина бачаҳо дар бочкаоанд, рӯошо нишонатим. Хуб, бародаро, ҳиҷома ина Шералӣ, 927 687 40 00. Ин метро Беломорский, он метрои Люблино. Мо ҳар нафар, ҳар нафаре ки ҳозир дар ҳаминҷа ду бор зад, лайк шид, фи сабилиллоҳ. Нигаҳ кунед, ҳаминҷа дар эфири мо буд аз аввал то охира. Кадиме ки ҳиҷома меоя ё ки намеоя, вай муҳим нест. Просто ба хотири ҳамин худо чорта подарка мекунем. Пас бараш пас нигаҳ кунед, ҳозир ҳам медурем. Биё, як гапи хуб ту мегум, дар гарчанде пас меге, бара меге, нами рақамо қатӣ занг бизанем. Метро Беломорский, лечение гайморит ва ҳиҷома. Дар ман ҳиҷома, хуб, дар шаҳри Санкт Петербург. Бале, бале, ҳаста. Нигаҳ кунед, биё, хел мекунем, не ки ҳамин чиза менависе. Хейтери бади, хуби мушкил неста. Биёй, хел мекунем. Саломат боше. Биё, чтобы ҳеҷ кара чанд чиз мешава, чанд чиз, чанд ҷумлара дар як чиз менависем. Чор подарка. Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Алми гапа менависӣ. Аллоҳ ватани мо, иҷа ҳам калимаи Аллоҳ меша, ҳам ватандӯстӣ мешава. Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Ами хел бинавис. Як, ду, се, сар кардем. Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Бинависе, ман дастма мебарам, нуми касе ғалтид, модераторш мемонам. Якум подарка Қуръона мемонем. Рафтем. Дута Қуръон ба дута ҳиҷома. Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Биё, дӯстон, бинависе. Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Бинависе, ана михел. Бинависе, дӯстон. Фи сабилиллоҳ подарка. Акаҷон, шоҳиде, ма шумо меҷиқам. О. Шерали, комментариҳоро дида соди, ба худо, ба хотири худои бародаро. Ҳама ҳами чор тараф қаб қаб шуд, чай суремеди чауса. О, Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Ана михел бинависе. Рафтем. Акаҷон, нигаҳ дорё. Даим барам бенес, даим барам бес, акаҷон, ки номи ки меғалта бугӯ. Мақсад дар эфир наёй, просто ҳамита дастма мебарам, ҳамита мемонам, хуб? Просто навистан бигире, бародар, номи касе ғалти, бисмилла. Туғри рафтаистам. Рафтам, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Туғри рафтаистам, ака? Рафтаисти ӯ. Мондам. Қабидам комментария. Қапиди. Қабидам Нест, комментария. нест. Нол бес акани. Қабидам комментарияра. Яктиша қапиди, кор накард. Бе, бе, бе. Я бор рафт бизанам. Қабидам. Нависам гире, бародаро, нависам гире. Нест. Не, нақабидам. Бес. И комментариҳои баъд, бисмилла, я бор нигаҳ, какаҷон. Фақат нигаҳ, бародаро, нав удурмадиян, ба худо, ай тарафи дамадед, валлоҳ намешносум, шуда барам шиштагиан, намиҷа шиштагиан. И ол бес комментари, ё чӯ комментариёшо накушодаиста? Комментариҳо бисёр шудааст. И комментариҳо ҳаққоратанд. Аллоҳ Биё, ватани бисмилла. моро нигаҳбон Биё, боша, нависам гире, бародарои азиз. Навистан бигире, бародаро. Бисмилла, акаҷон, нигаҳ кун. Рафтам. Қапидам. Қапиди, вақтом калом. Не, не, не. Нашид. Бошид. Қапиш нест, нест, сообщение нест охи. Нанависед. Шид. Нест, нест. Нест. Сообщение нигоҳ кун, нест, диди, нест. Сообщение ҳам омадаи сода ки успел накарди. Мошааллоҳ, бародаро, хоҳиш мекунам, Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Ҳам қанависе, СМС я намуд омадааста ки нишон надодаи содаёш. Ба худо, ина, бародаро. Мана чи бохи чӣ хел нишон дим эфира, ки штон бибинанд мардум. Биё, ина дама нишон надодааста. Биё, айни та қапа мешава, ака. Ки Шерали? Не, не, хе. Нигаҳ ки, хе, нигаҳ ки, бихав. Ман ҳами ҳам хел меқапам. Просто даман, ба худо, ин акаҳо шоҳидам, нишон надодаи содай. Ҳами фақат кабутӣ омадааст. Ин даи ака нишон бо часпи. Ҳоз бес, ман эфир як гирун кунам. Чиша VPN-ша бесе, бародар. Шумо навиштам бигире. Ҳозир ман меқапам. Ҳозир бесе, бародаро. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Навиштам бигире, бародаро. Ин акаҷон. Шит, нашид, чико кар? Шид. Брам. Ай сар будроимо. Нависам бигире, Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Ҳамихе нависам бигире, ягон та меқапа, чор чор подарка. Ака, акаҷон, я ҳарту нигаҳ, илтимос. Ман Шерали сар кардам, ина чишмома пӯшондам, хуб? Кани рафтем. Рафтем. Бисмилла. Бисмилла. Туғри рафтам? Ҳо, Мондам дисма. Қапидам, кад мера. на қапиди. Қапидам. Не. Кадомша қапиди, а? Нигаҳ, акаҷон, я борга мерам. А. Бисмилла, ина чишмома ҷиқидам. Ҳо, Рафт? Қапидам, кад меша? қапиди ба фикрам, не. Ҳа, қапидам. А, қап. Не, уйду. Я борга, ака, бисмилла. Қапидам. А. Қапидам. А. Шуа раст намешава, я бисмилла. Намешавад. Як, ду, се, рафтам. Қапидам. Не. Уйду. Ай, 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 ин кати қапида намеша. Мешава. Чӣ мешава? Ина, дидӣ? Инам хел меқапам. А, Фаҳмидӣ? шуд, давай, рафтем. Биё, рафтем, бисмилла. Қапидам. Ку? Қапиди ми? Не, не. Hem бақа bu işte. Бисмилла. Бизаниш у işte. Зад шид? Шуд, навром. Хуб. Шамс, Шамс. Шамс бародар. Бародаро, илтимос, бас кунед нависана, ки дамина. Шамс бародар, ина аккаунтат. Охи, ина Шамс ғалтида, овозат пас шуд. Шералиҷон, Шамс бародар. Шамс бинавис. Шамс бародар, ина ҳа, илтимос, Шамс бародар, ҳамҷа навис ягон чи. Шамс, только плюс ки, Шамс, ина аккаунтат, ина салом навистаги. Биё, заходите, Шамс бародар. Ҳо, биё, ҳуш кубике вай дар ҳуш расидаги басира. Шамс бародар, плюс ки. Шамс, плюс ки, илтимос. Не, иш Шамсиддин Юсуфов не, просто Шамс бародар. Шамс бародар, илтимос, плюс ки. Без скриншот кунам. Ана, Шамс ёфтамаш, без қарор. Шамс, модератор мондам, номрота бинавис, бародарҷон. Шамс бародар, не Шамсиддин, не Шамс. Шамс, илтимос, модератор мондам, чӣ кун? Номрота навис. Шамс бародар, номрота навис. Шерали ҳозир номроша бинависа, чӣ мекунам? Иҷа Дар дафтарча менависед. Шамс бародар, номрота бинавис, модератор мондам, Шамс. Номроша бинавис, ки ина Шерали закрепить кардам, бинависеш. Навистиш? Сета ну не, не, ина закрепить кардам, бибин. Сета ну 868 36 26. 68. Бурма, дидӣ? О. 36 26. Бале, бале. Тамом. Тамом. Навистиш? Метро. Сета ну 868 36 26. Навистӣ? О. Хуб. Бародар Шамс, ман шуморо иҷа открепить мекунам. Чӣ кун? Занг бизан. Хуб, мегзарем, и якум Қуръон буд. И Қуръони тарафи ту буд. Туғри? Қуръон, бале. Ҳо. Бародаро, бо рафтем. Бисмилла. Аллоҳ, Аллоҳ ватани моро Аллоҳ нигаҳбон бошад. Нависе, илтимос. Рафтем. Дуюм Қуръон ай тарафи ман мешава. Ина ман, акаҷон, нигаҳ. Гӯш кунед, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Шид? Зади. Чи апи? Али, Али Исоев. Али Исоев, илтимос, плюс бинавис. Али Исоев. Али Исоев гиҷо шид? Инаҳа. Али Исоев. Дида соди Али Исоев. Плюс ки, просто плюс ки, бародарҷон. Али Исоев. Дида соди хта. Салом нависе. Али Исоев. Номрои телефонта навис, илтимос, Али Исоев. Али Исоев. Медунам, дамо ҳаста инҷа бачаҳо шоҳиданд дар бар ман. Али Исоев, просто плюс ки, ду сета плюс ки. Даман Али Исоев ина бурмад. Али Исоев. Як соҳиби як Қуръон шуд, иншааллоҳ. Анака Али Исоев, чӣ кун? Номрои телефонта, илтимос, бинавис. Номрои телефонта бинавис, иҷа бигирем шу. Ана дута ҳиҷомаи дига буда. Як ҳиҷома дар метрои Беломорский, як ҳиҷома дар иҷа. Ҳиҷома 2500 рубла. Аку баъд як савол дига, ки Али Исоев, Али Исоев, номрои телефонта навис. Бародарои азиз, ин ҳамин номро скриншот кунед, бигиред барои гайморит, лечение гайморит, зардои пеш. Али Исоев, номрота навис, бародарҷон. Дута ҳиҷомаи дига, ки 2500 ай, массаж, фитобочка, душ, ҳамаш дар дарун шай, бародаро. Али Исоев, номрота бинавис, хиташ жда дорем, бародар, бо мо давом штем. Али Исоев, а нависина. Ки Ромиш? Аҳмад арои кида че бинависа? Номроро бинависа иҷа. Як варақ ручкам те. Я я я телефон бинавис номрора. 930 8 930 8 930 953. 930 953 95 28. Мора хун. Али Исоевич, ами пага як Қуръон шоҳид кардам дар тамом. Навиштиш? 930. Али Исоев, ҳозир занг мезанем, иншоалло, телефонш дори шуд. Занг зан. Бе бе ҳам прямой занг бизан. Кор мекунад, мекунад бу. Бародаро, дута ҳиҷомаи дига, ҳозир тамом. Тамом. Сува. Ҳиҷома 2500 рубл, фитобочка, душ, ҳасаж бо номо то менависен, худо ном агар рӯзит бига, ҳаҷи фарзӣ мера, иншоалло. 930 953 95 28. Чера шод надорӣ ту? Ба чё намера визов? Yo'q, hachkim. Кумиши Али. Салому алейкум. Вай Шамс, Сӯза айти акашон. Шамс ном дорад. Айти Шамс ном дорад. Акаҷон, ҳам як Қуръон айҷои мо, иншаалло, чӣ караге дар метро Беломорским то хурда бигеш. Доставка, доставка мега надора? Ба пошта роиш ки брава. Ба пошта роиш мекунем. Хоб. О, дар кадом шаҳри? WhatsApp кардам, нашдеса. А, Москва, Пушкино. Чӣ кар кун? Дута ҳиҷомаи дига, бачаҳо, дур насе. Не, не, дар ин номро не, ака, ҳозир номро мегам, бугу, бояд чӣ кар. Даму эфир нишон додагем ку. Корхона, дар номрои корхона. Аммо эфир. Хоб. Хуб, бародаро, сар мекунем, мехонем дигарша. Али Исоев, хеле номрот кор накардастиям. Ба ягон телефони дига ку бизанаш. Не, нам номрош ту. Шариф занг. Кака занг занаш. Як минут. Ҳиҷома метро Люблино. Нест? Брафт буду. Охи ба чӣ бизанаш? Ба телефон бизанаш. Ё мегам. Салом, аксионалист. Дигар видео. Брафт буду. Алло, салом алейкум. Ака Алиҷон, шумое? Хуб, ака Али, шукр, ака Алиҷоне? Али Исоев. Иншалло, ака, соҳиби Қуръон шидӣ, шумо мебиёӣ, намебиёӣ, намедонам, ака, ба ҳиҷомаи моро. То ай Браславски боши, фақат биё метро Люблино бигириш, брат. Ҳамин ҷои ҳиҷомаи биё, Қуръоне бигӯ, шав бридага биё. Хуб, ака. Хоб, пас ай кор биё, аккаунта нишон битӣ, иншалло, тамом. Аккаунта ҳиҷома скриншот кардагим. Хуб, ака. Хуб, ака ҷони ман. Муборак шав. Хуб. Хуб. Ине бачак омад, Қуръонша битӣ. Хуб, мехонем дигарша. Хуб. Бародари азиз, дута ҳиҷома, бисмиллоҳ, акаҷон, шоҳид бошу. Хуб, ина ман рафтам бедистайтако. Шерали, рафтем. Бисмиллоҳ. Бачаҳо, бинависе, Аллоҳ ватани моро нигаҳбон боша. Бинависе ки бачаҳо, бинависе. Ина боз ина ман вақт додам, ина як минут вақт навиштан бигирем. Ҳамин номи касе ғалтид, ҳиҷомаи бепул, ҳиҷомаи бепул бо номат навишта мешавад, номат навишта мешавад, бародаро. Барои чӣ? Хонаи Худо. Хуб, як, ду, се. Чӣ? Чӣ бурмад? Салом, англис хати. Хуб, а, бурмад, харобе. Бародаро, ина як бародар га ҳиҷома ғалтид. Муслим Иброҳимов, салом навиштагӣ. Муслим Иброҳимов. Бародар Муслим Иброҳимов, бинавис, плюс бинавис, Муслим Иброҳимов. Муслим Иброҳимов, плюс се чор тамон. Муслим Иброҳимов, се чорта плюс мун. Се чорта плюс мун да модераторат мунам. Муслим Иброҳимов ина. Ки бародарҷон, номро телефонта бинавис, ака. Муслим Иброҳимов, номро телефонта бинавис. Шерали, бинависеш. Биё. Ҳозир номша бинависа. Номрота навис, ака. Як нафари дигамон. Э, ҳиҷома айхитай, ё? О, менависам, фарқ надорад. Хоб. Муслим Иброҳимов, и тараф миёй, ӯ тараф миёй, марҳамат. Метро Беломорский ҳиҷома, иҷарам ҳиҷома. Кадмеш форад. Кадмеш қарибат боша. Ина навис, Шерали 965 965 404 404 13 15. 13 15. Занг шуд. Хуб, рафтем. Як ҳиҷомаи дига. Хай, занг бизан ва баъд дальше бирем. Нависти 965 404 13 15. Биё. Ассалому алайкум, ака. Акаҷон, ҳозир ак ҳамин номехта чӣ карем, номро рӯй карӣ. Метро Беломорский, иншаалло. Биё, иншаалло, мо дар хизматем. Ҳиҷома. Метро. Дар WhatsApp менависӣ, адресҳоро полный рӯй мекунем. Хоб. Худо нигаҳбон. Хоб. Бина, Хоб, бародарои бародарон. азиз, номро Гап зад. барои лечение гайморит, ҳиҷома, метро Беломорский. Бачаҳо, як ҳиҷомаи дига монда, як ҳиҷомаи дига. Дар рӯи экран ду бор лайк бизанӣ. Ина, бародаро, ба ҳазр биёед. Ҳиҷома, пятобочка, душ. Иҷа мумкин нест, мумкин нест иҷа. Ина, бародаро, ҳама хизматрасонӣ даем ба ҳазр. Хуб, бародаро, як нафари дига монда, ҳиҷомаи бепул аз ҳисоби Бобоҷон 88 ё Тош Такси, иншалло. Як номи касе биғалта, бинависе, бинависе, комментар навиштам, ки номи касе биғалта. Бисмилло. Хуб, акаҷон, нигаҳ кардам, бирам. Бисмилла, Шерали, рафтам, охирун одама. Рафтем. Бисмилла, навишта истодиам. Бисмилла, ши нашид. Нигоҳ кар, як, ду, се, навиштам, гире. Бисмилла, ши, ши. Хуб, Сафарали Валиев. Тамом, бародар, ахи дига нанависе, худо хайртон тиҳад. Сафарали Валиев, плюс ко. Сафарали Валиев, соҳиби ҳиҷомаи бепул шиди, бародар. Сафарали Валиев, салом алейкум нависе. Сафарали Валиев, плюс кида, ман ака чита бимонам, модератор бимонам, бародар. Сафарали Валиев, ака, боварӣ нестай мода ами хеле, бародаро, ами насиби касе ғалтид. Ҳамин ҳамчунин рӯзе ки мардум бичид барои ҳаҷи фарзӣ, қуръакашӣ ҳалол мешавад. Аз ҳисоби фоидаи худам як кас ҳаҷи умрани ҳаҷи фарзӣ меравад. Ба ҳам хотир, бародаро, биёе, ҳиҷома кунед. Номоту ва номри телефон навишта шуда, ки тагар рӯз ҳами хел номат меғалта, иншалло. Ҳаҷи умра ахири моҳ дорем, ҳаҷи умра ахири моҳ ва чӣ мегӯянд, рӯзи 15 январ дорем. 1200 доллар, 1400 доллар ҳозир ҳаҷи умра бурдаистем. Ҳаҷи фарзия имрӯз топига, иншоалло, мо эълон мекунем. Охи Замзам умра ай плюс мондан номрои телефона бинавис. Ай қо чироқ доран, я номри телефон наменависӣ. Плюса чикор менӣ ту? Сафаралӣ, ҷо шидӣ? Сафаралӣ Валиев, ана номрои телефонта бинавис, акаҷон. Сафаралӣ Валиев, номрои телефонта, акаҷон, бинавис. Ки, Шералӣ, бинависеш. Ина, бародаро, 16 73 номрои Замзам умра. Сафаралӣ Валиев, ки бинавис? Шералӣ, 924 942. 942. Сафаралӣ Валиев, номрота нотуғрӣ навиштагӣ. Ҳеч хеле номра 942 35 05 05. И даг ҷои, бародар Сафаралӣ Валиев, шумо дар Тоҷикистоне, номри тоҷикияй. Умар, алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Ассалом алейкум, салом. И Тоҷикистона, и номрои Тоҷикистона. Иҷа ягон кас дорӣ дар иҷа биёяд, чико куна, ҳиҷомат кунем дар Москва, ака? Хуб, тамом, номрошо бинавис. Ҳамин номрора бинавис, ки Шералӣ. Биё. 942 35 05 05. Додараш ҳамиҷа буда. Ҳамин номрои додарта бугӯ, акаҷон, агаре номрои додарта бинавис, да мо ҳамиҷа сохранить кунем, занг занем. Касе ҳаҷи умра мерава, бародаро, метавонед баъди кор чикор кунед. Раҳмат, Сафарали. Вале номрои дода. Соат 11 шид, хов надорем? Ҳозир хов мерем, иншоалло. Ин Умар ки боша, ман модератор шудам. Оли одамои мо наомада истони ҳиҷома. Шерали бобо кан кофтаест, мега. Акай Сафаралӣ, номрои додарта хоҳиш мекунам, навис. Бобай кан хайр. Сурат тема ина мегарда ҷигарихта. Номро бинавис, Шералӣ, айсар бинавис, дӯстам. 961 961 352 352 00 33. 00 33. Хуб, куя як вардор. Ҳозир ки ҳозир пайваст мекунам. Тамом, бародар, акай ки Сафаралӣ, зангш мезанам, иншоаллоҳ. Беташвиш бия, ҳиҷома кина. Додарта бугӯ. Хуб, ки ма лангария пайваст кунам, агар не лангари занг заистаё. Да чи? Да. Ҳо, Ютуб. Хоб, бя бордига бугун, бародаро, бародарои азиз, нами номро бигире. Лечение гайморит, метро Беломорский, ҳам ҳиҷома, ҳам лечение гайморит. Ҳаракат кунед, биёед, дар хизматем. Ина номро. Фитобочка, душ, массаж, ҳамаш 2500 рубл, бародаро, ба ҳазар. Алло нигаҳбонту бошад. Хуб, дӯстам, дар шаҳри Санкт Петербург ҳам ҳиҷома ҳастай, бародаро. Биё, Шураҷон, дар шаҳри Санкт Петербург ҳастай. Ба дили пур ҳамин 93 93 занг занед. Дар метро Примор чи ай, Приморский мегум, проспект Просвещение, яъне ки торговый центр Народный. Лангари, биё, чокар, дӯстам, ол да эфира. Салом сурата, бача, акои куча. Ким ами номра занг бизан, ами занг бизан, ами номра. Ҳо, зангш мезанам, акай Сафаралӣ. 961 8 961 352 00 33. Баҷурӣ будур, як табош кард, дӯстам. Алло, алейкум, худо хайр. Лангаре нигаҳ дорум. Намедонам, не, тарафи ҳаму кадмира задодан, чикор кардан, Внуково ҳамунҷа рафта буд. Ёрдам кадмира лат кародан, сумоша гирифтан, ҳамунҷа рафта буд. Бач бач. Алло, салому алейкум, ака. Бахшиш, беазир кам. Шумо додар ака Сафаралӣ? Ҳамиҷа як бигем бозӣ буд, дар ҳамунҷа брид бародарат, яъне ҳиҷомаи бепул. Пага ҳиҷомаи бобоҷон 88 биё, як ҳиҷома, массаж пассаж аз ҳисоби мо барои шумо. Агар телефона мебардорам, намебардорам, ҳамин ҳиҷомаи бобоҷон 88 биё, бугӯ ман додари Сафаралиам. Хуб, дар ҳамин номра метавонӣ занг бизанӣ, ба ҳамун номрои бобоҷон 88 метавонӣ занг бизанӣ, ҳамун корхонашу 93 93 қачи. Ин ҳами комментариҳои хуб нависанд, номаш ғалтид. Гуфт додарам дар ҳамунҷа бирав. Дар Ютуби бобоҷон 88 дар эфир. Ягон қимор пимор нест, ташвиш нашав. Ба ҳазур, просто биё, массаж пассаж, ҳиҷомат менам, бепул мерай. Тамом. Акай Сафаралӣ, на гап задем қатиш. Тамом, акаҷон, хуб. Малиҷон, хуб, худо нигаҳдор. Саломат бош, акай Самирҷон. Бобои Лангарӣ, ки ҷо шидӣ ку? Бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, мо гузарондем. Пага бародар биё, қуръоншам бигира, и бача гина додар акай Сафаралӣ биё, ҳиҷомашам куна. Ҳар чӣ кардем, ба хотири Худо, ба хотири миллати тоҷик кардем. Шукри Худо, ҳар нафаре мебиёя, фитобочка, душ, баъди душ массаж мекунанд, банка манка аз ҳисоби худмо ва номаш, номри телефонаш навишта мешавад. Агар ки дар ҳолати ҳамчунин хӯракашӣ, иншоалло, дар як коробка оли мерезем, оли одам бисёр шавад. Ҳаҷи фарзӣ, иншааллоҳ, мерава. Фаҳмиде? Баъдан илтимос, биёе ҳиҷома, биёе. Иҷа занонарам дорем, мардонарам, занонарам, мардонарам отдельно, занакия ҷои мардакиам отдельно шай. Занҳора занҳо ҳастанд, ҳиҷома мекунанд, мардҳора мардҳо. Хуб, ҳаҷи фарзӣ, бародаро, тай 600 0, 500 0, намедонам. Рӯзои наздик ҳаҷи фарзия реклама мекунем, иншаалло. Ҳозираша фақат ҳаҷи умра, илтимос, 1200 доллар, 1400 доллар, ба хӯрок ва бехӯрок. Ахири моҳ дорем ва, иншааллоҳ, мобайни моҳ. Кадме ки дар рамазони рафтанӣ, дар моҳи Рамазон 15 рӯзи аввал 1350 доллар, 15 рӯзи ахир 1650 доллар, як моҳи Рамазона бесли 1900 доллар. Рақамош метавонӣ ба ҳамин 93 93 занг занӣ, номнавис кунӣ ё ҳами чикор мене, ҷои ман биёй, иншаалло, ҳамҷа суҳбат кунем. Ё ки чикор кунӣ, метавонӣ метро Проспект Мир бери, бари масҷида, офиси Замзамаркетай, ҳамҷа магазини калон шуна бидуре, иншаалло. Хуб, бале, барои занҳорам ҳастай, отдельно хоҳаро ҳастанд, массаж мекунанд, ҳиҷома мекунанд, ҳамашо отдельно ҳастанд, апай Суман, ва барои мардҳорам. Бачаҳо, раве, ин бародар мега, военный учёт а намондам. Хай, ҳами ютуба дида соде, ман гапи зиёдтӣ назанам. Масъала ҳамида чӣ кунӣ, биёи, военный учёт мемоне, чӣ кунӣ, кардан дар кор. Албатта, азимов Иззат бародар, ҳамун нархҳои китоби Қуръон, нархҳои китоби Қуръон, бародаро, ай 700 ҳазор, ай 700 рубл сар меша. Кия иҷа? Салому алейкум. Салому алейкум. Алейкум салом, бародар. Кӯдакота дур ку иҷа. Сози хубе, акай Бобоҷон? Шукр, акаҷон, шукр, шукр, алҳамдулилло. Акай Бобоҷон, як савол дорам худада. Лабай, бародар. Мақсад ки ягон хел неправильно нафаҳмда. Нама Не, ту вақте мардбача мебурад, саволи мардакӣ метия, ба худо мардакӣ ҷавоб шудем. Як қабул нар бар ин қабул ме нар, ин ҳами хел мешавад. Шит, гап нест. Ҳамун занато дар хонаи худо хеле кардӣ, рӯз расм гирифта дар интернет рӯӣ кардӣ, дар интернет расми ҳамун зани, ҳамун чия, Фаруха? Фаҳмидам. Мусалмон бар ин савол додӣ, мусалмон бар ин ҷавоб дидем, иншоалло, бовар мекунӣ, правильно, брат? Хоб, хоб. Аллоҳ шоҳид, накардам. Ман сурати Фаруха саҷоҳо рӯй кардагем, аммо зани ки як каса, ҳамсари як каса, ман дар тем боле дар хонаи худо, ҷои савобай, ман мерам, сурат мегирем, мегардам. Охи, дига кори дига надорам. Ин чизо туҳматан дар ҳаққи ман. Ин чизоро ман худам паси экран қатъи Фарух суҳбат кардем. Вай медонад, душманои асосиш киян, чӣ карда истодаи кора. Аммо уҷа сурати заншам нест. Уҷа ҳамун мақсад сурат гирифтиям Фаруха, дар бараш ҳамсараш чиқ буда. Уҷа чӣ хеле занако ҳамаш растанд, аммо ин кора худ чун хайб қабидани қаври бало, мо ин темара киштагием. Аммо ҳамчун мусалмон гуфтаистем, ин кора ман накардам, ин намекунам дар ҳаққи ягон. Ман нахоҳам хизмат кунам дар мардум, бо тем боле бурам зани як сурат гирам, дар интернет партомш. Ин ақли инсонӣ дура яка. Не, просто ман дар рекламаҳо дидам, нефаҳмидам, ака, ман худада боварӣ дорам, мақсад. Не, бародарҷон, ман ҳо, ман накардам дар ҳаққи ӯ, бародар, ин кора ман дар ҳаққи ӯ, бародар, сурати вай барои хатогиҳои худаш суратша ман чанд ҷо рӯй кардагиам, вай хатогиҳоша медонам. Мо темара киштагим, аммо, бародар, накардам. Сурат ҳеҷ каса сурат нагирифтам, ягон зан, ягон каса. Ин ақли инсонӣ дура, акаҷон. Ман хонаи худо мебарам, мардум аз гуноҳ пок шаванд, бо мерафтан занои мардума сурат мегирифтам, тем боле бо дар интернет мепартам, нея. Кам нест, ака, саломат бошӣ. Алло, хайрат. Ана мардбача ҳам хел мешава, акаҷон. Ин чизитра ман нар бар ин қабул, нар ин ҳами хел аст. Чизе ки сомнение дар дилша нисбати я бародар, бояд бира мусалмон бари пурсад. Ҳазор раҳмат, акай Бобоҷон. Худо хайрат я, Алло мушкил мо осон кунад. Хуб, акай Ҳасанҷон, ҳамиҷа бошӣ, Замзам умра, илтимос, навис. Ҳаҷи умра, номрои телефон, ҳамаша навис. Алейкум салом, бародар, хуб ҳастед? Ҳаҷи умра 1200 доллар, 1400 доллар. Нархҳои китоби Қуръон ай 700 рубл сар мешавад то 2000, қимати қиматиш 2000 ай. Баъд як намуд дига падарашни дорем, бародаро, вай 5000 ки вай мисон Туркияй, дар дарунш ҷойнамозу тасбеҳу баъд Қуръони туркӣ. Қуръон ҳамаш дарунш як калимаи Аллоҳ аст, аммо коға материалошо фарқ мекунад. Алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Салим Салимов, алҳамдулиллоҳ, боварӣ медоштум, намепурсидим. Хуб, салом алейкум, зинда бошед, саломат бошед, бародаро. Сари биём, бобои Лангарӣ. Бобои Лангарӣ ҳозир ҳамиҷа занг зеса, иншоалло, бояд медурам, нигоҳ дорам, чӣ хел гап занем, прямой эфир. Журабек Тожибеков, ҳамин телеграми мо будрои, Бобоҷон 88. Фаҳмидӣ, Бобоҷон 88, 2600 подписчик дорам. Ҳамин Телеграм дуромадӣ, Бобоҷон 88, дар ҳамаи ссылка эфира пастаги дар ссылка бизанем, ман иҷа қабултон мекунам. Бале, Қуръони ба забони перевод и урусӣ дорем, перевод и ба забони узбекӣ дорем, ба забони тоҷикӣ дорем, ба таҷвид дорем, ҳамаш ҳастанд. То соати чанда кор мекунем? Мо аз соати 10-и сар то 10-и шав. Акиҷа бародаро дертар омадан, ҳозир то 12 ҳамондем, а так то ҳами 10-и шава. Барои бачаҳо бо меран, хоб мекунанд. Бобои Лангарӣ гуфт номером. А ҳозир зангиш мезанам, ман нафаҳмидимаш агане. Салому алейкум, акай ҳоҷӣ, ду нафар чанд сум мешава ҳаҷи умра? Ина 1200 доллар, 2400 доллар, агар ки бехӯрок бирӣ. Ба хӯрок 2800 доллар. Ай кадом выход? Ай метрои Люблино, ай выход и 6 бирои, бародаро, выход и 6, ҳамин рӯпарӯи бозори Люблиноро медунем, вешавой кафе Баракат мегӯяд, ҳамин ҷа да парковка им, да парковка дам дирнем. Ба забони русиш чанде, ака? Ба кия перевод? Элмира Кулевс перевод ча намедонам, ки кардагӣ аст, аммо забони русӣ дорем, бародаро. Мӯи сар буромад, ҳоҷику. Бале, мӯи сар буромад, бародаро, мӯи сар хушук шид. Бире бичаспонӣ, кадме кале аз номи ман гап зани, бире мӯи сар бичаспонӣ. Алло, баракатун тия. Мундарам шидем, 2 соату 10 минут шида эфирем. Акай Самир, раҳмати Худо, акай Самирҷон, дар ҳамин ҷо бошӣ, биё суҳбат кунем аз пеш, иншалло. Салому алейкум ва раҳматулло. Ва алайкум ассалом. Хуби, ака? Бобоҷон, сози, тенҷӣ? Шукр, ака, хуб ҳастӣ? Шукр, шукр, Худо раҳмат, соз, тинҷ? Шукр, ака, хуб ҳастӣ, ба ҷуре? Мешавад. Ҳам бобоҷон, ҳам масъалаи чира, ҳаҷи умрара гуфтам, мақсад Лаббай. ҳазору чанд сом гуфтӣ? 1200 доллар, 1400 доллар, ҳамин хела вақт бигирем. Агар ҳозир 50 доллар қимат нашта боша, ҳамин қайб буд. Ман ду се рӯзи напурсидам шудаи масъала. Мақсад, мисол, хирду хӯрок, наи ҷои хобшамаш дар ҳамн дурун ша ё чӣ? Як вақте 1400 доллар месупорӣ, хурду хӯрок, ҷои хоб, виза пиза ҳамаш медура. 1200 доллар, яъне 200 доллар барои хӯрокаи, тамом. 1200 доллар ҳамаш медура ба ғайри хӯрок. Ассалому, брат, сара сиёҳ карда, бале. Баъд ай куҷо, ай Тоҷикистон ҳам рафта метавонанд ё ки ай Россия меян, мераванд, чӣ хеле? Шахсҳои Тоҷикистон қатъи шумо суҳбат кунем, намедонам, ай Ӯзбекистон рӯй мекунанд, намекунанд. Мо ҳамин Москва рӯй карда истодем, ҳамин Москва, ай метрои Домодед, э чи, ай аэропорт Домодед. А шумо ай иҷа рӯй мекунанд, не ай Москва? Ай уҷарам чӣ хеле рӯй мекунанд, қатъишон ҳамун номрошу занг бизанед: 915 442 16 73 ай. Ҳамиам ҳами компания ҳамиёна ёха, не? Бале, бале, ҳамун компания, ҳами ай Тоҷикистон доранд, айҷа доранд, бале, доранд. Дар масъалаи наву мӯи сари шунондагӣ тана гуфтӣ, ки чанд сум, чӣ хеле ай? Ин ҳамин сари ман полный, ёдтон боша набоша, ман ҳамун аввал полный кал буду, ҳамин мӯи сари ман 140 000 шид. Бо и қакт кал боша, арзонтар, аз 70 то 140, ай 140 қимат намегиранд. Аммо бо аз номи ман, аки промокод шутоби реклама шава, аз номи ман дар шаҳри Санкт Петербург 100 000 мегиранд, размер и 140 000-а. Дар Москва бошад, дар Питер, дар чи, Уфа, Казан, Узбекистон, Дубай 120 000-и, 100 000. Ин ҳами хеле кор карда истодиям. Агар ки и қакт боша, 70 000, 80 000, ҳар хелта мегиранд. Москва? Бале, Москва, метро чи, фаромӯш кардам, ми тарафи инами бари Люберцы дай, метро Некрасовка. Фаҳмо, гап нест, калом, зинда бошед. Ба ҳазур гаранти хати, акаҷон, Худо хайртон тиҳад. Хуб. Худо нигаҳбоно даром. Хуб, бародаро, раҳмати Худо. Бародаро азиз, 2 соати чанд қашид, моро аз дими кор мушем. Аллоҳ баракатон тия. Ман инҷа рекламое ки мекунам, дар ин рекламао ман ҳаракат мекунам, ки ҷавоб бугум. Ин мисол мегин, граница, ҳаҷа, чизеш боша, мисол мегин, ин граница кадмед, граница мера, аз номи Бобоҷон 88 занг бизанед, ба дили пур раве. Касе мисол ҳиҷома меои, на ҳиҷома биё, метрои Люблино, Краснодар, 66, корпус 2. Аллоҳ ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. Худованд хайртон тия. Ҳаракат мекунем, иншааллоҳ, ки чӣ кор кунем, ба дили пур мо ҳамҷа ҳиҷома кунем. Ина инҷа банка манкара мондагӣ, ҳиҷома кардаистем. Ина михай ҳиҷома кардаистем, хуни бародар буромада иста, ина нав банкҳошо задан. Хуб, ҳай, бачаҳо, дадани бочка нишон шунатим. Аллоҳ нигаҳбон. Биёед, дар хизмати шумоем. Ассалому алайкум ва раҳматулло. Кадмита салом та алейк нагуфта бошам, алейкум салом. Касе саволта ҷавоб мегуфтам, ба хотири Худо бахшед. Ай умра гаштан дар аэропорт проблема. Ҳами 2,5 сол шумо бурда овардаистем, як нафара гардонда буда, ба хотире ки ӯ нафар шаш ҳафта печати фаршивӣ дошт, чи ҳуҷҷатиш проблема буд. Аз запрет депортация выдворение та ҷавоб намедиҳем. Астаниш мегзара, меоя, иншалло. Ба ҳазур кадми документ чанд сола рафте, ба ҳазур биё. Ҳами рақами 88 чи? Рақами 88 соли таваллудам. Хуб, 88, мо соли 1988 таваллуд шудем. Худо нигаҳбон, Аллоҳ нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ба ҳамин баъди эфир касе дурмаде, дар ҳамин комментария номрои ҳаҷи, умра ва мӯи сарчаспунӣ ва ҳиҷомаро мемонам. Ассалому алайкум, шабои хуш ба ҳама, худо нигаҳдор.